و اکنون ما با وزن تا 70 کیلو توجه میکنیم. در گلیم اول که اولین شدن نوروز کریمزاد به میدان می آید. این ورزشگر با خلعت سفید است از دسته دوشنبه 2. حریف او شهرزاد امینوف از دسته شهر و ناحیه های تابع مرکز با یک تکی کبود. اولین مبارزه پهلوانان در وزن تا 70 کیلو. حالا منظوری شما میگردد. در وزن تا 60 کیلو اکنون مشاهده کردیم که از 32 نفر تنها اینجا 4 نفر باقی موند. اینها محمدرضا قوتو گفتیم با جامی حسن نیرو میسنجد در رقابت نیمه نهایی و محمد صالح قوتو باشد با مسلم بک کریموف در مبارزه مرحله نیمه نهایی دیدار انجام میدهند و بعدا به فینال پهلوانان غالب در وزن تا 60 کیلو راه میابند و دو ناکام اینجا مستقیما مقام سیوم را اشغال میکنند. برای زینه سیوم مبارزه البته باز هم چون گفتیم تا این لحظه ها حالا فرصت هست. نوروز اندک توجه کرد، در حالت راست بودن عملش اندک بهتر بود. این پهلوانی خلعت سفید داشته، چمپیون جهان در گوشتینی قصاب پورش است در شهر المعطا و در این عنوان شایسته شرفیاب گردید سال آخر سال 2019 و شهرزاد امینو باشد. این از دسته شهر و ناحیه‌های تابع مرکز دستاورد شایانه که مورد توجه و نظر کارشناسان باشد نصیبش نگردیده است. وضعیتی مهارت و ملکه اندک نوروز یک قدم هم پیشتر هست گوییم، اشتباه نخواهیم کرد. ببینید در عملهایش البته اینها این گفته ها باز اثبات میگردند که البته پهلوان وقتی که باز هم فرصت رو پیدا میسازد، وقتی که کمربند رو میگیرد یا سر یا سین حریف رو در موردی باز هم گم کردن موازنت رقیبش و بسیار با سرعت و با جرأت عمل کند، این حالت از جانب شهرزاد امینوف صرف نظر می شود. نوروز هم نمیتواند که اندک رفت نیروسنجی رو باز هم دیگرگون تر سازد. علیبک دلشادزاده داور مرکز از ولایت سوخت، اینجا داور کنجی باورخو جندی جف از ولایت مختار کوهستانی بدخشان، داوری کنجی دیگر از شهر و ناحیه‌های تابع مرکز. اینجا هم در مجموع کاری داوران خیلی خوب است. سمینار مشورتی که دایر کردند اینجا هم به نفعی البته حکمی امروزه مسابقات خواهد بود فکر میکنم. عریف نوروز شهرزاد هم اینجا توجه میکند به اصول سری کتف. نوروز از چی باشد که اون رقابتی که سال سپری گردیده در همین میدان کرده بود در تنطنه نوروز 2019، امسال آن جرأتش براستی به نظر نمی رسد. سه دقیقه هر دو پهلوان گوشتین گرفتند. حرکت پهلوانان اینجا هم مد نظر اولی داوران است که
дар давоми 3 дақиқа кадоме аз инҳо пешсаф буд, амалҳои кадоме аз ин паҳлавон ба ҳамон матлаб наздиктар буд, ҳарчанд ки инҷо имтиёз нагирифтанд ва ҳатто огоҳӣ ҳам надоранд. ба ҳар ду таъкид мекунад Алибек Дилшодзода. бо суръаттар, бо ҷуръаттар ва мақсаднок гӯштин гиред. ду кӯшише ки дар 7 сония Навруз анҷом дод, ҳар ду амалаш ҳам бенатиҷа. сари китф ҳалоки дохиларо мавриди истифода қарор дод. тобаш хуб нест фикр мекунам. наврузе ки дар соли 2019 ҳунарнамоӣ мекард, имсол он ҷуръату тавони майдондории худро нишон надода истодааст. ақибнишини ҳар ду ҳам як зал гӯштин гирифта истоданд. вақте оғози амал мешавад ва боз ҳам дубора инҷо паҳлавони хилати кабуд дошта аз майдон берун шуд. довар яке ишора мекунад ки варзишгари хилати кабуд дошта Шахзод Эминов аз майдон берун шуд. инро ҳам доварони дигар тасдиқ мекунанд. бале, тасдиқ карданд, ба Шахзод Эминов огоҳӣ доданд. андаке наздиктар буд, аммо ба бадан баҳогузорӣ шуд. мубориза боз ҳам идома меёбад. Навруз кӯшиш мекунад ки дар як маврид 3 амал, 3 ҳаракати худ ҷолибтарро ҳам анҷом диҳад, наметавонад. муборизаи дилгиркунанда бароси аз ҳар ду ҷониб. ягон банду усули гӯштини миллӣ мувофиқи матлаб иҷро намешавад. қуввааш намерасад бароси қувваи Навруз барои хотимаи ин амалҳое ки нишон медиҳад намерасад. сабаби муваффақ нашуданаш ҳам ҳамин аст. Шахзод аз ҷиҳати омодагӣ ҳамаҷонибаи ҷисмонӣ андаке афзалӣ дораду, аммо омодагӣ ҷиҳатҳои техникӣ Навруз андаке бартарӣ. огоҳӣ ба Шерзод огоҳӣ доданд ва бо ҳамин тартиб Навруз дар ин давр, дар даври аввал ғолиб шуд аз ҳисоби огоҳии ҳарифаш. ба майдон Абдуҷаббори Абдусаттор аз дастаи Душанбе бо хилати кабуд ба майдон мебарояд ва Давлат Маммад Зиёратшоев аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадафшон бо хилати кабуд. Абдуҷаббор бо яктаки сафед аст. бале. Фаррухҷон аз ҷониби дасти чапи довар Раҷаб Мустафо мараванд. доварон албатта дар заминаи баргузории семинар машварате ки 2 рӯз дар мактаби маҳорати олии варзиш
ба таври назариявӣ ва амалӣ ҷорӣ гардид, бояд хулосаи дақиқ кунанд. паҳлавоне ки 3 дақиқа гӯштин мегираду афзалӣ дорад, ҳарифаш албатта бидуни гуфтугӯ бояд ба огоҳии аввал муҷозот шавад ё тартибе ки бояд нафари фаъол зуд муайян бошад. бо ҳамин тарз музаффар ҳукуматов ҳоло роҳбари гилеми якум инҷо вақтро, низомро танзим мекунад ва таваҷҷӯҳ мекунад ки худи роҳбари гилеми аввал ки доварон ба иштибоҳ роҳ надиҳанд. намояндаи бароту фирӯзҷон як дақи сафедро иваз кунед. абдуҷаббори абдусаттор бо хилати сафед аст. аллакай ҳамкорони мо пешдастӣ кардам ва ин фурсати боз муаррифии наздиктар. ҳоҷат дигар ба такрор нест. акнун таваҷҷӯҳ мекунем он ба идомаи рақобати паҳлавонон. расулов аъзам ба назди сардовар биёед. расулов аъзам намояндаи ноҳияи Суд. талоши паҳлавонон ҳам як лаҳза паҳлӯ фикр мекунам бадам буд. бале, довар инкор кард ва бадам боҳогузорӣ кард. бале, ҳамин тавр ҳам ҳаст. он чизе аён аст, ҳоҷат ба баён нест. мубориза идома меёбад. мушоҳида мегардад ки давлатмаҳмад зиёратшоев ҳоло ҳам дар ҳолати хеле хуб аст. агар ҳалуқи дохиларо ҳам тавонад ба таври касбӣ истифода кунад. вазни 75 килограмм тайёрӣ медиҳад абдуллоев эраҷ, абдуҷаббори абдусаттор, абдуллоев эраҷ, носиров саймумин тайёрӣ медиҳад. қоматаш андаке пасттар аст. барои дарёфти роҳҳои босамар, яъне истифодаи дигар усулҳое ки ба ҳамин паҳлавонон хос аст, агар талош кунад шояд муваффақ ҳам шавад. давлатмаҳмад зиёратшоев, давлатманд рашт, халилулло душанбе, ҷумаев давлатманд минтақаи рашт. ин рақам як тайёрӣ медиҳад. боз ҳам як кӯшиши дигар, аммо дар ин лаҳзаҳое ки мебинем ҳоло қомати баланд ҳам нақш намебозад. мавқеи паҳлавон албатта боз ҳам як ҳолати наздиктар будан ба ҳамон амали гуштини, чун ишорае ки ҷафт наздик шудан, камарбандро қавӣ ва наздик доштан бисёр ҳам ҳаракати мусоид буд барои ин нафаре ки бисёр андаке қоматаш баланд аст. нафари қоматпаст ҳам зер чанд голи ӯ хоҳад шуд. аммо аз ин ҳолатҳо баросӣ истифода намекунад. огоҳӣ ҳам гирифт. андаке боз ба хотири иштибоҳое ки мебинем гоҳ-гоҳ ҳам сарфи назар мешаванд ва бисёр ҳолатҳояш
البته اینجا مجازات میگردن. مبارزه ادامه می‌یابد. навруз غالب این جفت را انتظار است. دومین رقابت انفرادی زیر وزن تا 70 کیلو در زیر گروه A. اینجا هم 32 نفر نام نویسند. از 32 نفر البته باز هم به تدریج مرحله به مرحله نفران موفق را به شما معرفی میکنیم و ناکام ها در میدان های گوشتین سنتی شهر و ناحیه های کشور روزهای دیگر نیرو میسنجند. و در مورد این پولی یا مکافات های ادانه پهلوانان گفتیم که مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه برای غالب هر یک جفت در هر یک دور این تحفه های ادانه پولی تحصیل دادند. حضرت آگاهی داشت تنبیهگیری پهلوانی خلعت سفید داشته عبدالجباری عبدالستار بعدن داور اشاره میکنم اما بعدن فکر میکنم نبود و پهلوانی ولایت مختار کوهستانی بدخشان اینجا خود داور خوجنده جو اشاره کرد اما دو داور دیگر این فکر رو انکار کردن. نیست حرکت این عمل نیست بله چون این هم هست که نیست بله افتیدن علاکه توقف شد دیگر چی حاجت به ادامه کشحالت دادن همون سبقت در حالت افتیدن است. در آن صورت موردی امتیاز قرار میگیرد که ورزشگر بدون ایست یعنی بسیار هم با حرکت تیز عمل را در حالت راست بودن استفاده کند که بعدا این بهاگذاری می شود. خسته حالت هر دو همونقدر جرأت گوشتینگیری خوب ندارند مخصوصا عبدالجباری عبدالستار. بله آگاهی هم میتواند ورزشگر را از موفقیت به نصیب سازد در صورت نبودن امتیاز. البته عبدالجباری عبدالستار در این دیدار اکنون موفقیت را به دست آورد هرچند که نسبت به حریفش هم خسته حال بود. اکنون راه مبارزه را این پهلوان با نوروز کریموف ادامه میدهد در دوری دوم. انا همین لحظه نتیجه بهتری 5 دقیقه نیروسنجی که گفتیم در این مورد ابتدا بهاگذاری به همون امتیازی پهلو اما بدم بود که این هم داوران سپس تصدیق کردند. توجه میکنیم به معرفی دیگران. با خلعت سفید خلیلزودا کوکوف از شهر دوشنبه و دولتمند جمایف با خلعت کبود از ناحیه رشت پهلوانی که حالا در میدان است. باز یک لحظه معرفیه که اینجا منظور شما میگردد. خلیلزودا دوشنبه از جانب دست چپی داور با یک کفی کبود جمعه دولتمند منطقه رشت مرحبا. رقابت پهلوانان اینجا آغاز گردید. درباره این دو چهره هم بررسی معلومات نداریم. این نفران محسوب می‌یابند که در مرحله اول موفقند مخصوصا پهلوانی که از منطقه رشت اینجا دولتمند جمایف را خط گرفته است و خلیلزودا کوکوف هم
ва паҳлавон варзишгари хелати сафед дошта, ҳоло имтиёзи аввалро гирифт. Коков биед дубора таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳунарнамоии варзишгарон, ба муборизаи паҳлавонон ки ин ҷуфти сеюми рақобатҳои инфиродӣ дар зергурӯҳи ай вазни то 70 кило ҷараён дорад. вазни 70 килограмм гилеми рақам 1 тайёрӣ бинад давлати исфандиё хатлон 1 тошу Мухаммадисо вилояти Сух давлати исфандиё хатлон 1 тошу Мухаммадисо вилояти Сух тайёрӣ бинад гилеми рақам 1 андаке бо ҷуръат бо суръат бояд рақобат кунанд ду паҳлавон. дар як давр агар гуштин гиранд 5 дақиқа зуд нафари тасодуфӣ маълум мешавад. нафаскашиаш, ҳаракаташ ва мисли оне ки қаблан мо мушоҳида кардем дар як нирӯсанҷие ки нав анҷом ёфт мухобби абдуҷаббору давлат мамад. бале бояд гуштин гиранд варзишгарон. инҷо огоҳонида шуд халилулло коков. ой хеле ҳам ҳаракати беҳтар буд, аммо имтиёз набуд. ҳарду ҳам як зайлу як маром талошро манзур доранд. ҳоло андаке оромӣ дар майдон ҳукмфармос ва акнун ҳамун ҳунарнамоии паҳлавонон агар бисёр ҳам ҷолиби таваҷҷӯҳ бошад, ҳам мухлисон ба ваҷҳ меоянд ва воқеан ҳам инҷо вақте ки амал бенатиҷа аст, ҳаракатҳо он қадар мувофиқи матлаб нестанд, варзишгар аз банду услуби гуштини ниёгон бархурдор нест ва тасодуфан ба майдони мубориза омадани чунин чеҳраҳо зуд албатта ошкор мешавад. ва бошад ки ҳамон нафари арзанда ба ин майдон роҳ ёбад ва имрӯз ҳам мо мебинем ки дар як вазн аз ҳар як даста 4 нафарӣ сафарбар гардидан. ин албатта хуб аст барои фардои таҷрибаи паҳлавонон ва барои дарёфти ҳамон чеҳраҳое ки аллакай мо дар вазни 60 ҳамон ҳарифи ҷоми ҳасандро метавон гуфт ки чеҳраи кашфгардидаи ана ҳамин мусобиқот буд. дар вазнҳои дигар токунун мо мушоҳида накардем. ҳоло вақт ҳаст, танҳо мо ба вазни 70 таваҷҷӯҳ дорем. ҳоло баъдан инҷо вазни 70, 75, 80, 85 90 ва бо ҳамин тартиб албатта муборизаҳо идома хоҳанд ёфт. баъдан бо варзишгари хилъати кабуд дошта коков дар ибтидо як кӯшиш кард, баъдан гирифт ва ҳарифаш натиҷаро баробар кард. мубориза идома меёбад. коков қуввааш андаке заифтар аст
ва давлатманд ҷумаев аз ҳисоби қувваи ҷисмонияш бартарӣ дорад, аммо фикри онро надорад ки чунин ҳарифе ки хеле бемадор шудааст чӣ гуна метавон онро дучори шикаст кунад. роҳи дигар дар ин ҷо паҳлӯҳои тактикӣ лозима. ана ҳамин ҷиҳатҳои фарқкунандаро боз ҳам намояндаи рашт онқадар хуб аз ин ҳолатҳо бархурдор нест. Душанбе, Шайх Сайюд минтақаи Рашт. Саид Қандил Душанбе, Шайх Сайюд минтақаи Рашт. огоҳӣ ба намояндаи рашт, паҳлавоне ки боз бемадориашро нишон медиҳад, ин давлатманд ҷумаев аст. Коков бисёр насаби ғайриоддӣ. ҳарду ҳам бемадоранд. мо гуфтем ки дар давраҳои аввал паҳлавонони камтаҷриба ба майдон меоянд. аксарашон ҳастанд дар ин ҷо ҳам соҳиб таҷрибаҳо, аммо камтаҷрибаҳо дар ин ҳамон даври аввал боқӣ мемонанд. баъдан дар ниҳоят ба намояндаи рашт насиб гардид. ин давлатманд ҷумаев аст ки бибинед чӣ гуна Коков вақтро кашол медиҳад, хастаҳолию бемадории худро ҳам вонамуд месозад. вақт анҷом меофтад. با برخوری یک بدن غالبیت و جمعه دولتمند منطقه رشت. در آخرین دقیقه دولتمند جمعیف همون یک اصولی خیلی جالب پیش‌پا رو استفاده کرد و امتیاز به دست آورده توانست. این همون لحظه های اندکی بهتری نیروسنجی در 5 دقیقه که پهلوانو نشان دادن. همین حالت های خیلی مساعد کننده. بله بعداً با همین ورزشگر داده شد به جمعه و تقدیر رقابت را همین امتیازی اولین گوشتین ملی به نفع نماینده رشت دولتمند جمعیف حل کرد. خلیلزاده سبحیدین از انجام توجه میکنیم با معرفی جفتی دیگر. اسفندیار دولتов از دسته خطلون یک پیراهن خلعتی سفید دارد. محمدیقبال توشوف از ولایت سوخت با خلعتی کبود. و محمدیقبال توشوف را بررسی ما در مسابقه کشاد ناحیه مسجح که میان نورسان برای دریافت جامی یکی از مربیان شایسته ورزش جمهوری تاجیکستان از همین ناحیه امیدوف برگزار میگردید بیشتر دیده بودیم. محمد حکیم امید بعدن اکنون با ورزشگری خلعت کبود داشته. توشوف در مسابقات بین المللی در قرقیزستان، در قزاقستان میان نورسان هنرش بهتر بود تا جای ما میدونه. و این لحظه هم خیلی عالی. دویومین بدن با این پهلوان ناحیه مسجح ولایت سوخت نصیب میگردد. برای محمد اقبال بسیار هم هنری خود را در دقیقه های اول خوب نشان داده ایستاده است. تحت راهبری فریدون و میرزا جاوید امیدوف های این پهلوان تمرین میکند در ناحیه مسجح. پهلوانی خلعت کبود داشته و اسفندیار دولتов این از دسته خطلون یک از شهر بختر ورزشگری یک تک سفید داشته. البته در ولایت که موفق شد آنگاه حقی شرکت در این مرحله را پیدا می سازد.
имконияти муҳаммад иқбол хуб аст. муҳаммад иқбол ҳам бештар то ҷои ки мо дар рақобатҳои ҳамон айёми наврасияш медонем, бисёр ҳамон мақбули мухлисону ҳаводорони гӯштини ҷудову миллӣ, ин ҳамон усули сари китфаш аст. огоҳӣ дода шуд бар муҳаммад иқбол тошов, ду бадан дорад ва огоҳӣ ҳам дорад акнун. ва часпиши ҳарифи ӯ ба ростӣ он қадар ба ҳамон матлаби ниҳоии гӯштингирон наздикӣ надорад. варзишгар бояд чунин бале гиребони ҳарифро чунин надорад. бибинед лаҳзаҳое ки ин як фалсафа аст, яъне фарҳанги ғании гӯштини миллии гӯштингириро боз ҳам нишон медиҳад ва ҳар як амали паҳлавон ҳам метавонад ки шоистаи таҳсин ё намунаи ибрат бошад ё баръакс. яъне боз ҳаракат ҳам мазмуни худро дорад. манзур аз ишораи банда ҳамин аст. муҳаммад иқбол андаке ба фориғболӣ роҳ дода истодааст. бибинед ҳамон сари китф акнун дар ин мавриде ки ҳаракаташ ба нимаи рост буд, муваффақ нашуд. гӯштини паҳлавонон идома меёбад. ин дар даври аввали зергурӯҳи А дар вазни то 70 кило аст. андаке муҳаммад иқбол боз ҳам фосиларо сарфи назар кард. қариб буд ки ба хатогӣ роҳ диҳад. мавқеъ фосила мадди аввал аст. чунин лаҳзаҳо албатта бидуни нигаҳдории фосила истифодаашон комилан ғайриимкон аст. در میریم رقمی دو وزنی 75 کیلوگرم تیاری میاد سعید رسول. یک دقیقه بسیار گوشتینی خوب گرفت براستی و بعدا اکنون اینجا عقب نشینیش هم داور رو مجبور کرد که به او آگاهی دهد و پهلوان خطلانی اسفندیار دولتов ягон амалеро муқобили муҳаммад иқбол тошов бо муваффақона анҷом надод. ин ҳам боз бибинед ҳаракати дигари ин варзишгар. муҳаммад иқбол андакиҳо себ дидааст нишастану анамин зуд ин ҳолатро ки андаки осебаш зуд бартараф шавад. ин ҷаҳида паридан аст. мубориза идома меёбад бо афзалии ду бадан. муҳаммад иқбол тошов ҳоло пешсаф аст. вақт анҷом ёфт. муҳаммад иқбол тошов дар ин дидор бо афзалии ду бадан даст боло мешавад ва ба марҳилаи дуюм роҳ меёбад. тошов муҳаммад иқбол вилояти суғд. ин ҳамон имтиёзи бадани муҳаммад иқбол якумин имтиёзаш. Халилзода Субхиддин азамҷон азамҷон. то бо охир амалро бидуни ист бурд. баъдан чун як ҳаракати ҷолиб ҳам кард ки бадан баҳогузорӣ шуд. ду бадан тақдири рақобатро ҳал кард. таваҷҷӯҳ мекунем Субхиддин Халилзода ҳоло ба майдон меояд. бо хилъати сафед аст. ин узви мунтахаби самбои тоҷикистон. азамҷон азамҷонов аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ бо яктаки кабур.
ана ҳамин ду чеҳра. Субхиддин барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон дар гуштини самбо аст. ана ҳамин варзишгари хилъати сафед ба баркарда азамҷонов аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ хилъати кабуд дорад. Субхиддин бисёр чобук аст, бисёр ҳам ҳунари хуб дорад, аммо мо боз ҳам дар ҳаросем ки мабодо кашфи чеҳраҳои нав ба вуҷуд ояд. аз ин хотир дигар пеш аз нерӯсанҷии паҳлавонон ҳарфи изофа нахоҳем гуфт. Субхиддин бисёр паҳлавони умедбахш аст дар ин вазн. воқеан ҳам сазовор ҳаст ба зинаҳои ифтихорӣ. узви мунтахаби самбои ҷавонони ҷумҳурии тоҷикистон, ҷоизадори чемпионати ҷаҳон дар миёни ҷавонон дар риштаи самбо. огоҳӣ ба ҳарифӣ дода шуд ба азамҷонов. ой як лаҳзае ки боз ҳам таваҷҷӯҳ, боз ҳам ҳаракатҳои бештару ҷолибтари Субхиддинро мо мушоҳида мекунем. ақибнишинӣ мекунад, аз майдон барояд, он гоҳ танбеҳ мегирад. ҳолашро ба ростӣ Субхиддин табоҳ кард. ҳоли Субхиддинро ки мазарат азамҷонро. Субхиддин аз он умедвориҳое ки мо дорем ҳоло ҳам ягон фитсадашро манзури бинандагон накард. ӯ имкон дорад ки боз ҳам бисёр бо як маҳорати хуба кунун. боз назари довар инҷо ки азамҷон аз майдон берун шуд. танбеҳ, бале, ӯро ҳариф ҷониби берун фишор наовард. он худ аз фишори зиёдтари Субхиддин танқисӣ кашид ва аз майдон дур шуд. сабаби танбеҳаш ана ҳамин аст. Azamat Dushanbe, Vохидов, Мухаммадисо, Иваз довари куди Ҷобирзода. аз ҷониби дасти рости довар бо яктаки сафед Саидов Расул Душанбе, аз ҷониби дасти чапи довар бо яктаки кабуд Расулов Умар, шаҳрвони тобеи марказ. Марамад. ана ҳамин лаҳзае ки гуфтем, ин бояд дар дақиқаи аввал хотима меёфт, аммо Субхиддин корро кашол дод. ғалабаи соф аст. Халилзода ба осонӣ дар даври аввал ғалаба кард ва бо ҳамин тартиб ба марҳилаи дуюм роҳ ёфт. ҳарифаш ҳоло ҷуфти дигаре ки ба майдон меояд ғолиби ҷуфти навбатӣ хоҳад буд. ин ҳамон усули сари китфро гуфтем дар бораи истифодаи усул ки бисёр хос ба ҳамин чеҳра аст ва дар сатҳи баланд ҳам истифодааш мекунад. бале, ҳасан исҳоқзода дастаи хатлон 1, абдулло рӯзиёв дастаи минтақаи рашт.
ҳасан ва ҳусайн бародаронанд, ҳарду ҳам гуштингиранд. ҳасан исҳоқзода бо хилъати сафед аст, ана ҳамин чеҳра, аз шаҳри бохтар аст. абдулло рӯзиев бо хилъати кабуд, ин варзишгар аз минтақаи рашт ва аз ноҳияи рашт, аз минтақаи рашт, аз ноҳияи рашт. исҳоқзода ҳасан хаттон як, аз ҷониби дасти чапи довар рӯзиев абдулло ноҳияи рашт. бароси ҳунари бародари ин варзишгар ҳусайнро ман хуб медонам, аммо ин ҳасан аст, инон ду гониҳо бародаронанд. ва дар бораи абдулло рӯзиев ҳам месазад гуфт ки дар чемпионати мамлакат ҳам дар гуштини самбо, гуштини миллӣ ва дар ҷудо ҳам миёни ҷавонон ҷоизадор шудааст. таҷрибаи мусобиқаҳои байналмилалиро ҳарду ҳам камтар доранд, аммо то ҷое мо медонем абдулло рӯзиев тӯли 2 сол ҳам дар федератсияи Россия тамрин дошт. аз ин ҷиҳат шояд як андаке афзалии малакаш дар майдони имрӯза ҳам намудор бошад. огоҳонида шуд абдулло рӯзиев. бисёр ҳам ҳасан дар ҳолати хуб буд, аммо бубинед ки зуд аз идомаи анамин амал даст мекашад. чаро? ба касе маълум нест, ҳолонки бисёр ҳам дар ҳолати хуб буда. вақте ки нуқтаи ниҳоиро аз амалу аз он назаре ки ба ҳамон нуқтаи ниҳоӣ бояд ки чӣ гуна анҷом меёбад бархурдор набошад аз он фурсат, беҳтараш ба ҳамон ишораи паҳлавон ки аз ин фурсат, аз ин ҳолат дасткашӣ беҳтар аст. огоҳии ҳасанро таҳдид мекунад. чунки агар гуштин нагирад, ҳоло довар ҳам метавонад дар ин маврид. бале панҷаҳоро фишур ҳасан исҳоқов. бале огоҳонида шуд. боз ин маротиба амале аз ҳасан исҳоқов буд. наздиктар ба маркази майдон наздиктар бошанд. афзалияти ҳунари паҳлавон албатта боз ҳам дар ҳамон ибтидо аз маркази майдон аст. ҳасан фаъол шуд, аммо абдулло аз он ҳунарнамоиҳое ки дар майдони гуштини суннатӣ мекард, ҳоло онро ҳам ягон фурсат, ягон лаҳза мавриди истифода қарор намедиҳад. ин чӣ ҳоли гуштингирӣ аст. бароси он қадар таъбидил не рости мо аз банду басту амалҳои бештару зиёдтари гуштини милли бояд дар ҷараёни ҳар як нерӯсанҷӣ хуб бархурдор шавем.
ва махсусан аз он паҳлавононе ки дар даври аввал ба майдон меоянд. дар даври аввал бо нерӯи қавӣ, бо иродаи матин бояд ки майдондорӣ кунанд. азамат душанбе боқиё. чаро довар огоҳӣ намедиҳад? умуман ҳасан гӯштин намегирад. лаҳзае ки бояд бибинед ки ҳаракатҳояш ҳам тасодуфӣ ҳастанд. худро вонамуд мекунад ба тарзи дигар, аммо амал дар ҳақиқат дар майдон дигар аст. бале, бибинед ки чӣ ҳолат рух медиҳад дар майдон. навакак акнун довар ба ин нуқта ҳам таваҷҷӯҳ мекунад ё на? ҳоло баъди тартиби дуруст. бале, танбеҳ, баъди огоҳӣ аллакай танбеҳи дуюм ва баъдан хориҷ аст. дар майдон имрӯза то кунун мо хориҷшавии ягон паҳлавонро надидем. то танбеҳи дуюм буд, аммо хориҷшавӣ дар муборизаи имрӯза дар рақобати паҳлавонон то кунун ба назар намерасад. абдулло баросин камоли эҳтиром бояд бошад нисбат ба якдигар. андаке ҳасан асабонӣ шуд, беасос албатта. вақт анҷом ёфт. абдулло рӯзиев, паҳлавони ноҳияи рашт, дар ин давр бо ҳамон бале танбеҳи гирифтаи ҳарифаш дастболо шуд. агар ин варзишгар ҳозир нашавад, тибқи низомнома музаффар исоев бидуни мубориза дастболо хоҳад шуд. аз дастаи Душанбе 2 ёдовар мешавем ки паҳлавонони Душанбе инҷо ҳайати мукаммалаш ду дастаро ташкил мекунад ва дар ҳар як вазн, дар 8 вазн 4 нафарӣ аз ҳар як даста ҳақ доранд ки номнавис шаванд. музаффар исоев бидуни мубориза бинобар сабаби ба майдон омадани шердил Буканбеков муваффақ шуд. Saidjoni Haydar Xatlondu, Azuri Bidasi Chapi dovar ba yakaki kabu, Халилзода Илҳом viloyati suv. Maravan. ҷуфти охирини рақобатҳои паҳлавонони вазни 70 кило дар даври аввали ин мусобиқот. Саидҷони Ҳайдар, ин паҳлавони Кулобшаҳр, бештар дар тантанаҳои наврӯзӣ майдондорӣ мекунад дар вазни миёна, яъне аз 65 то 80-85 кило бо чунин ҳарифон нерӯ месанҷад. аммо дар вазни гарон албатта чанд дафъае ки мубориза бурдааст, дар вазни беш аз 90 кило ноком шудааст ва дар вазни миёна, дар вазни худаш 70 то ба 80 кило воқеан ҳунараш дар майдонҳои гӯштини суннатӣ хеле шоистаи таҳсин аст. ва Илҳом Ҳафизода, ин паҳлавон ҳам дар овони наврасияш
маҳорати хуб дошт ва то ҷое мо медонем ҳамон паҳлавонони ноҳияи масҷид то ба ҳамон айёми ҷавонӣ бештар то ба ҳамон синни 18 хеле дастовардҳои шоён ҳам доранд наврасони ноҳияи масҷид ки мураббиён ҳам мирзо ҷовед ва фаридун умедовҳо ки бисёр як гурӯҳи мукаммалро тамрин медиҳанд ва ин ҷо ҳам бештар вақт собит сохт ки баъди оне ки паҳлавонон аз синни 17 ба 18 қадам мениҳанд аллакай боз ҳам масъалаҳои дигар проблемаҳои дигар рӯи кор меоянд ва паҳлавонон дар ба даст овардани натиҷаҳои арзанда аллакай оҷизӣ мекашанд, яъне дур мешаванд аз майдон, аз тамрин ва боз ҳам бо ҳамин тартиб тавре ки гуфтем. ин чеҳраро ман чунин медонам ба монанди Мухаммадисо ва Илҳом Ҳафиззода ки ин ҳарду ҳам аз ноҳияи масҷиданд. инҳо дар айёми наврази бисёр ҳам хуб медурахшиданд ва ҳатто ба ӯ огоҳӣ додам ба ин Ҳафиззода ки васфаш кардем. аммо манзури суханони мо дар ҳамон овони наврасӣ буд то ба синни 16. ҳоло инҳо ки бузург шуданд аллакай маҳорати худро сайқал надоданд ва инро ҳам аллакай майдон исбот месозад дигар бора. саидҷони ҳайда ҳарду ҳам дар як ҳолатанд. сари севҷӣ бисёр созгор аст. ана ҳамин тартиби сари севҷӣ гуфтем. ҳайдар пешдастӣ кард аммо истед аст инҷо. амри довар инҷо мадди назар аст. қаблан дар як рақобат дидем ки баъд аз амри довар ин ҳолат иҷро шуду сарфи назар аммо бале бекор карда шуд. яъне вақте довар истед мегӯяд дигар қувваи изофа зарурат надорад. паҳлавони ноҳияи масҷид аллакай огоҳӣ гирифт, танбеҳ гирифт. Илҳом Ҳафиззода саидҷони ҳайдар ба ӯ фишорро дубора зиёд кард. як лаҳзаи дигар ҳам андаке наздикӣ дошт барои хуб анҷом ёфтани ҳамин амале ки бо истилоҳи мелница маъмул аст. ин паҳлу ҳалол бисёр усули сареки ҳарифро хаста кард ва дар ниҳоят бидуни иски ҳаракат буд аллакай ин сазовор ба ҳамон имтиёз ҳаст. саидҷони ҳайдар ғолиб омад ва аз даври аввал натиҷаи дилхоҳашро ба даст овард. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба муборизаи паҳлавонон дар зергурӯҳи БИ вазни то 70 кило. баҳодур ҳалимов бо хилъати сафед ба майдон мебарояд. ин ҳамон партофти саидҷони ҳайдар буд ки ҳалол баҳогузорӣ шуд, бидуни ис буд. ба ҳамин хотир ана ҳамин лаҳза ва баҳодур ҳалимов бо хилъати сафед ба майдон меояд ва суннатулло бурунов бо хилъати кабуд. суннатулло бурунов аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобои марказ. вазни 70 килограмм тайёрӣ бинанд. фирдавсӣ файзалӣ хатлонду Вохидов Шахзод вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. довари марказ бовар хуҷанди ҷуф ишора мекунад ки нирӯсанҷии паҳлавонон дар маркази гилем ҷараён гирад. Саратбеков бузургбек вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ҷониби дастгирӯҳи довар бо як баҳодур ҳунараш фавқулода аст. баҳодур таҳти роҳбарии шералӣ бозоров тамрин мекунад. дар бозиҳои осиёӣ ҷакарта ҳам ширкат дошт.
бо ду ғалаба, баъд аз ду ғалаба ноком шуд, ҷоизаи мақоми ифтихорӣ ба даст наовард. аммо дар мусобиқаҳои байналмилалии ҷудо чандин дафъа муваффақ ҳам шудааст. бурунов огоҳонида шуд бинобар сабаби аз майдон бесабаб берун шуданаш. сабабаш ҳамон фишори баҳодур аст ки бояд тоб оварад, тоқат кунад ва ин лаҳзаҳоро ҳам бидуни иштибоҳ пазитар кунад. паҳлӯ ба баҳодур ҳалимов дода шуд. баҳодур медонад ки дар идомаи мубориза ба кадом самт таваҷҷӯҳ кунад. ин даври аввал аст. танбеҳ ба бурунов дода шуд. фикр мекунам баҳодурро боз ҳам марҳилаҳои дигар интизор аст. ки ҳоло боз барои баҳодур ба миён омад. ҳариф аз ин дури ҷуст берун шуд. дар ин ҷараён ҳам дубора бурунов боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунад ба нирӯсанҷи самарабахш. дубора ҳам ба ҳамин лаҳзаҳо андаке беҳтар шуд кори бурунов дар майдон муқобили баҳодур ҳалимов. баҳодур медонад вақтро чӣ гуна пушти сар кунад. баҳодур ҳам аз шебу фаросҳои гуштини миллӣ хеле хуб бархурдор аст. ҳарчанд дар гуштини ҷудо бештар тамрину таҷрибаи мусобиқаҳои берун аз тоҷикистонро дорад. یه لحظه که اکنون مته استید بود. فکر میکنم استید بود، با این خاطر بود. بسیار بهادر هم بله امکانیت مساعد گوشتینگیری دوام یابد. امری داور اینجا هم مدی اول از گفتیم آی بدن برونوف سنت الله فعالتر شد. سنت الله برونوف بدن امتیاز گرفت، اما بهادر اینجا پهلو این پرتافت قبلیش هم خیلی خوب در سطح کسبی بود. دیگر عمل دیگر لحظه خیلی هم مشکل تر برای بهادر بود. خود رو رهانید از این حالت. کمربند رو اینجا باید بله کمربند رو باید هم با ترتیبی درست بندد. نزدیکتر به همون مطلبی نهایی باید باشد. وقت رو کشال دادن. البته داور هم سرعت افزایی این لحظه ها رو باز طلب کند. بله
Суннатулло Бурунов ин варзишгаре ки қоматаш баланд аст, андаке ба хато гироҳ дод ва дигар бора кӯшиш кард лоақал таскини дили як имтиёзи баъданро ҳам ба даст овард ва баҳодур аз чӣ хотир ки дар ин лаҳзаҳо боз имконияти беҳтар ҳам дошт, аммо кашол додани чунин фурсатҳо боз ҳам доварро бетараф нахоҳад гузошт. дидед огоҳӣ аз майдон берун мебарояд баҳодур, бояд берун набошад аз ин лаҳзаҳо. вақт анҷом ёфтад. Ба ҳар нав баҳодур худро муҳофизат кард, дифоъ кард аз ин ҳолати ногувор, чунки ҳамон имтиёзи заруриро қаблан ки ба даст оварда буд, дилпур буд. ҳамон дилпурияш боқӣ буд. бале. در گروه رقم یک دعوت کرده میشود فیردوسی فیضایی خطلاندو واحد و شهزاد ولایت مقدار کوهستانی بدخشان شیوازی زواری بالای گیریم. ما امکان داریم که دیگر باره توجه کنیم به همون امتیازی پهلو. بله بهادر حلیم چگونه به دست آورد این امتیاز رو با همین اصول باز هم سری کیت، چون درباره این عملش حرف زده بودیم. بعدا این حرکتش البته بعد امری دوار بود، بعد امری سید بود و در نهایت هم بسیار هم اصول چگونه که در مقابل فریاد شیخов سیدجلال سعیدов همین عمل رو چگونه استفاده کرد. اکنون توجه میکنیم به رقابتی دیگر. فردوسی فیضلی خلعت سفید دارد، پهلوانی شهر کولوب و شهزاد واحدов از ولایت مختار کوهستانی بدخشان با خلعت کبود. جفتی دویومی زیرگروهی بی در دوری اولی وزنی تا 70 کیلو هنرنمایش منظوری شماست بینندگان عزیز و باز هم از این هم رقابت های جالب ما رو در پیش است. درباره فیضلی و شهزاد معلومات نیست. اینها هم غالبان مرحله دوم این مسابقه عنعنوی جمهوریوی اوید به گوشتین ملی اند. پهلو و پهلوانی لباسهای سفید. در میدان یکم الان هم نفر فعال معلوم نیست. مبارزه که میان فیضلی و شهزاد صورت گرفته ایستاده است. بسیار هم یک فرصت سازگار. پهلوانی ولایت مختار کوهستانی بدخشان بهترین پرتافت انجام داد. شهزاد وحیدов پیش از خاتمه وقت دست بالا. شهزاد قبل از خاتمه وقتی اساسی غلبه به دست آورد. پرتافتش هم بسیار اصول سر کتف رو سر وقت و با مورد جالب و کسبی استفاده کرد و موفق شد. نسیم بیکوف حالا با میدان میبراید.
ҳусейнзода Муҳаммад Раҷаб. Эрназар Муҳаммад Амин, ҳусейнзода Муҳаммад Раҷаб. Насимбек ва дастаи Душанбе 1 бо хилати сафед ба майдон меояд. Сарафроз Ташрифов аз ноҳияи Рашт, варзишгаре ки либосҳои варзиши кабуд ба бар кардааст. ҳоло ҷуфти сеюми рақобатҳои инфиродии вазни 70 кило дар даври аввали зергурӯҳи б муборизаро оғоз хоҳанд кард. ҳар ду инҳо муаррифӣ шуданд. Алибек Дилшодзода, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз вилояти Сухт, ноҳияи Ҷабор Расулов. дар гилеми рақами 2 омодагӣ гирам вазни 60 килограмм вохириҳои ниманиҳоӣ. Қувватов Муҳаммадисо, Ҷоми Ҳасан. Қувватов Муҳаммадисо, Ҷоми Ҳасан, вохирии ниманиҳоӣ омода бошад. дар гилеми рақами 2. паҳлавонони вазни то 70 кило дар гилеми аввал ҳоло муваффақ нестанд. ин амал аз варзишгар малакаи баландро тақозо мекунад. мутаассифона сарафроз истеъдодаш барои анҷоми бомуваффақонаи ин усул кофӣ нест. инро ҳам дар майдон мушоҳида кардем. акнун ин баъдан фикр мекунам андаке буд, баъдан на, доварон инро ҳам тасдиқ накарданд. буд, ман фикр мекунам, агар фикри ман аст, китфаш аллакай дар ҳолати хеле созгоруи бадан буд. салоҳияти ин кор албатта ба дӯши худи доварон аст. сарафроз қомати баланд дорад. насимам албатта ҳар ду инҳо ҳам танҳо дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон ҳунарнамоияшон таи чанд сол ҷараён гирифтааст ва аз мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ натиҷаи хуб ҳам надоранд баростӣ. ва ин чеҳраҳое ки аксари он нафароне ки дар даври аввал ҳунарнамоӣ мекунанд, албатта таҷрибаашон ба қадри кофӣ он қадар ғанӣ нест. Каримов Муслимбек, Қувватов Муҳаммад Солеҳ, Каримов Муҳаммад Солеҳ. таваҷҷӯҳ мекунем акнун боз ҳам ба рафти муборизаи паҳлавонон дар гилеми аввал. чаро мубориза боз дошта шуд? талоши паҳлавонон бале барои тартиби камарбанду либоси варзиши паҳлавони шаҳри Душанбе Насим Беков.
дар майдон дигар ҷои фикр ҳам нест. инҳо андаке оғози муборизаро ҳамон ибтидои сабқатро онқадар бо андешона мулоҳиза карда фикр доранд ки гиревони ростро дорам ё чапро. инҷо бисёр ҳам бояд ҳушёр буд. зиракии паҳлавон, як матонати қавии варзишгар бояд дар ҳар фурсат истифода, ҳар фурсат мушоҳида гардад. ай бадан ҳаст. ин имтиёз ба насимбеков насиб гардид. ба диққати ҳамаи мураббиён, мухлисони муҳтарам мерасонем ки вохӯриҳои ниманиҳоӣ ва ниҳоӣ ҳамаи вазнҳо ҳагоҳ дар ҳамин майдон ҷараён мегирад. оғози мусобиқа соати 8:30 пагоҳӣ. ҳамин тариқ даъват карда мешавад ба гилеми рақами 2 Мунавваров Мубориз, Алмосов Шердил. Мунавваров Мубориз, сутун ишора ҳаст, аммо 75 килограмм. Марҳамат. бале, огоҳӣ барои сутун гузоштан, дастро ба монанди сутун инҷо монеа эҷод кардан аст барои ҳариф ки ин дар гӯштини миллӣ ғайри қоида аст. Баротов Фаррух, Муродов Некруз тайёрӣ бинанд. боз ҳам сарафроз кӯшиш дорад, аммо Насим фақат дар ҳолати дифоъ қарор дорад. инҷо бале дубора ақибнишинӣ, кашол ёфтани вақтро бо он зайли худро вонамуд месозад ки ба муборизаи сарафроз халал ворид месозад. огоҳӣ буд, танбеҳ шуд. ой, хеле ҳам беҳтар. хеле ҳам наздиктар ба ин фурсат, ба ин лаҳзаи боз ҳам қувватсанҷии паҳлавонон ки акнун вақт хотима меёбад. ҳамин тариқ дар гилеми рақами 1 ғолибият Насимбеков шаҳри Душанбе бо афзалияти 1 бадан. бо бартарии 1 бадан Насимбеков дар даври аввали озмоии вазни то 70 кило ғалаба ба даст овард. чӣ гуна ин лаҳзаро мо метавонем боз дубора манзури шумо кунем. ва ҳаракатҳои дигар буданд, аммо натиҷа бахш набуданд. таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба рақобати паҳлавонони навбатӣ дар вазни то 70 кило. инҳо Муҳаммад Амин Эрназаров ва Муҳаммад Раҷаб Ҳусайнзода мебошанд. волейболшои сафед Эрназаров Муҳаммад Амин, волейболшои кабуд Ҳусейнзода Муҳаммад Раҷаб. айёрӣ бинад Абдуллоев Ҷамолиддин, Раҳимов Маҳмудҷон. биё таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба гилеми аввал. биёед боз ба муборизае ки ин паҳлавонон ҳам яке аз дастаи хатлон Муҳаммад Раҷаб Ҳусайнзода варзишгари хилъати кабуд ба бар карда дар идомаи мубориза боз ҳам албатта талоши паҳлавонон токунун самар наовардааст. тариқ дар ин мусобиқот ғолибият насиби Ҳусейнзода Муҳаммад Раҷаб.
رقابت هم بسیار هم مورد توجه، مورد نظری عموم شد و محمد رجب حسین زاده ورزشگری که خیلی هم با متانت با هنر جالبش در حقیقت هم قبل از انجام وقت نیروسنجی رو خاتمه داد و با همین ترتیبی که منظوری شما کردیم این لحظه های خیلی جالب و جاذبی سبقت های محمد رجب و محمد امین توجه میکنیم به جمالالدین عبداللهیف، به هنر جمالالدین عبداللهیف ورزشگری که با خلعت سفید به میدان می آید از دسته فدراسیون گوشتین ملی تاجیکستان است و محمود جان رحیموف از دسته شهر و ناحیه های تابع مرکز با خلعت کبود. والیبال‌های سفید فرخ والیبال‌های کبود مرادوف نیکو برآمد. در گلیم رقم 2 تیاری بیند عبداللهیف ایرج، کریمов صدام. در گلیم رقم 1 تیاری بیند کریمov بحردین، سعداللهیف محمد. کریمov بحردین، سعداللهیف محمد تیاری بیند. کشمکشی هر دو پهلوان به نفع کار نیست. جمالالدین عبداللهیف این پهلوانی جوانی که در مسابقات قهرمانی جهان در چیلی هم هنری بلند میان جوانان نشان داد. برنده مدال برنجی مسابقات قهرمانی جهان میان جوانان در کشور چیلی و در مسابقات گران پری هم شرکت ورزیده بود و میان جوانان هم در چمپیونات آسیا خود با زینه‌های شایان و افتخاری برآمده باشد هم، اما بسیار هم تجربه خوبی مسابقه های بین المللی رو دارد. مقابل حریفش تا کنون یگان عمل بهتر رو هم منظورمون نکرده است محمود جان رحیموف. با هر دو هم بنابر سبب کشاله دادن وقت یعنی به ثمر و اونقدر طبع دل صورت نگرفته نقیب نشینیشون داور آگاهی داد.
камарбандро дуруст мекунад ва баъдан ҳам андешаи довар дар мавриди тақвият додани ҳунарашон. бале, ҳарчи гуфтем ҳамон хоҳад шуд. чунин шуд. танбе ба ҳарду паҳлавон. баъд аз огоҳӣ танбеҳ дода шуд. دوباره رقمی یک با دقت باشین. هر یک حرکتی ورزشکارا با نوبت بگیرید. هر یک حرکت. бале, ки чӣ қадар талош мекунад, ки чанд маротиба вақтро мавриди ҳамла, мавриди амал, мавриди мубориза қарор медиҳад. ҳама инҳо бояд дар мадди назари аввали довар бошад. паҳлавоне аст ки дар як дақиқа 5 дафъа таваҷҷӯҳ барои истифодаи амал мекунад, барои истифодаи усул мекунад. паҳлавоне аст ки дар 3 дақиқа ягон амал анҷом намедиҳад. инҳо бояд албатта боз ҳамон ба тадриҷ як тартиби дурусти худро ҳам дошта бошанд. абдуллоев эраҷ, каримов, садам. ман гилем, ҳарди гилем ман гилем. хо'p, hamma qo'li qilingan jara. Tez. Qo'li qilingan. ҳамда ки Qo'li qilingan bacha. баҳси доварон дар мавриди дар идомаи мубориза боз ҳам ҳамда ки нигарониҳои доваронро дидем. ҳаминҷа қариби 20,000 ҷои нишаст аст. наход ки шумо ҳамин ҷо наёбед, омада дар ҳамин ҷо вақтид. و کارمندان تلویزیون خلال میرد. بچه بخیزه نایمو تو. مردم خیزه نایمو تو. برای بچه برای شما من کردیم. من کنیم گلیم یکمیه. مخصوص برای شما که نمسابقه را من کردم. مبارزه همون اینجا ادامه می‌یابد. ببینید در یک وقت در میدان دو برادر نیروسنجیده ایستادند. جمالالدین عبداللهیف در گلیم یکم است، ایرج عبداللهیف در گلیم دوم. ایرج در وزن تا 75 کیلو نیرو میسنجد، جمالالدین در وزن تا 70 کیلو. تقدیر رقابت این دو پهلوان چی می شود؟ البته به کسی عیان نیست، چون که هر دو آگاهی دارند و هر دو یک آگاهی دارند و یک تنبیه. بعد این البته ما دوستان عزیز یک لحظه توقف میکنیم تا به خاتمه یافتن باز لحظه های بعدی. البته شبکه ما رو ترک نکنید. ما جالبترین لحظه ها رو میتوانیم که منظور شما کنیم از تنتنه سبقت های باشکوه ادانه پهلوانان بهترین جمهوری تاجیکستان. البته امروز هم حکومت شهر دوشنبه چون گفتیم در مورد انعام و مکافات هایی که تا به شاه جایزه مکافات عالی برای غالبی وزن مطلق تأسیس دادن. تنبیه دویم به حریف جمالالدین عبداللهیف داده شد با محمود جان رحیموف از دسته شهر و ناحیه های تابع مرکز. وقت انجام می‌یابد. اکنون با همین ترتیب اینجا جمالالدین عبداللهیف در این وزن بعد اونه که حریفش تنبیه دویم گرفت، جمالالدین عبداللهیف از این مرحله نتیجه راحت بعدی رو به دست می‌آورد. جمالالدین عبداللهیف در این دور موفق شد بعد تنبیه دویم حریفش. البته امیدواریم که باز از این هم لحظه های جالب و مناسب و دیدنی و
ибратбахшро бо ҳам хоҳем дид. барои таваҷҷуҳатон ташаккур мегӯем ки таи чанд соат моро ҳамроҳӣ кардед. боқӣ саломату пирӯз бошед. дӯстони азиз, дуруд мегӯем ба ҳамаи шумо, ба кулли мухлисоне ки таваҷҷӯҳ ба гуштини миллӣ дорам дар тантанаи наврӯзи бошукӯҳи наврӯзи байналмилалӣ. ин мусобиқоти ҷумҳуриявӣ оид ба гуштини миллӣ гуштингирӣ баргузор шуд ва ҳоло боз ҳам имконияти маърифӣ рақобатҳои паҳлавонони вазни 70 кило дар марҳилаи дуюмро дар зергурӯҳи би мо пайдо кардем ва баҳодур ҳалимов, ин варзишгаре ки андаке ҳоло осеб дидааст, бо хилъати сафед аст ва ҳарифи ӯ Шахзод Вохидов аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо хилъати кабуд дар майдон аст. ой бисёр ҳам дар ҳолати мушкилтар ногувор як ғайриёдӣ, як фурсате ки каме осеб ҳам дид. дастфишурӣ ба хотири узрхоҳӣ аст. инҷо ҳам дар фалсафаи гуштини миллӣ ин ҳамеша роиҷ аст ва камоли эҳтиром, қадршиносии паҳлавонон бояд ки чунин ба назар расад. ба паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон баъдан баҳогузорӣ шуд. ҷолибтарин лаҳзаҳоро дӯстони азиз мо манзури шумо кардем ва дар ҳақиқат ҳам имрӯз чеҳраҳои саршинос, паҳлавонони умедбахш аз минтақаҳои дигари ҷумҳурӣ ҳам дар ин мусобиқот ширкат доштанд ки ба рафти сабқатҳо ба нирӯсанҷии паҳлавонон дар иди наврӯз як шаҳомати дигар зам карданд ва хуш аст воқеан ки имрӯз мо имконияти беҳтар ва бештару боз ҳам созгор дорем барои муаррифии ин чеҳраҳо ва барои инъикоси васеъи зурозмоиҳои паҳлавонони тамоми минтақаи кишвар. акнун инҷо таваҷҷӯҳ мекунем ба баҳодур ки паҳлу ба паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. баҳодур ҳалимов дар ин рақобат андаке боз ҳам осеб диду сипас ба иштибоҳ роҳ дод ва аз имтиёз маҳрум шуд то ин фурсат. акнун аввалан баъдан ва сипас паҳлуро ҳам аз даст дод. даври дуюми рақобатҳои паҳлавонони вазни 70 килоро дар зергурӯҳи би манзури шумо намуда истодаем дӯстони азиз ва комилан паҳлавони бадахшонӣ Шахзод Вохидов дар майдони имрӯза хеле афзалтар аст. бадани дуюмро ҳам соҳиб шуд Шахзод. کیلوگرم تیاری بینند بیکرم نسیم دوشنبه حسین زودا محمد رجب این رقم دو وزن 80 کیلوگرم نظر و حق نظر شهر نوی توبه مرکز پیروزی دولت خطلویت боз ҳам як кӯшиши Шахзод дар идомаи мусобиқот. Шахзод хеле хуб дурахшид барости дар майдони имрӯза дар зурозмоие ки мо мушоҳида мекунем. баҳодур ҳалимов дар вазни то 65 кило баҳодур қаблан ҳунарнамоӣ мекард. яке аз сабабҳое ки огоҳӣ гирифт Шахзод, яке аз сабабҳое ки баҳодур он қадар хуб намедурахшад, кораш омад намекунад ҳамин аст ки вазни худро дар майдон иваз кард. ба ҳамин хотир ҳоло муваффақ намегардад. як ҳаракати хеле хуб инҷо ҳам баъдан аст. баъдан ба баҳодур ҳалимов дода шуд.
бале хеле наздиктар буд барои паҳлӯ баҳогузорӣ кардан. боҳодур кӯшиш мекунад ки шонси идомаи муборизаро албатта аз даст надиҳад. бояд албатта ҳам як бадани дигарро соҳиб гардад ва ҳам паҳлӯро. андаке ҳолаш хуб нест баростӣ. вазъият мураккабтар аст. вақт ҳам хеле кам боқӣ мондааст. шахзод ин паҳлавоне ки аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳунарнамоӣ мекунад, ҳунараш афзалтар аст. маҳорат омодагии ҷисмонияш ҳам ва ҳамон сарфи назар кардани қувва ба рафти мусобиқоти инамин паҳлавонон таъсир расонид. маълум аст ки баҳодур вазнашро иваз кардааст. инҷо ҳам муваффақ нест. аз пушти сар доштан дар гуштини милли албатта ин ғайри қоида аст. довари кунҷи диловари Сабриддин икромов иваз довари кунҷи диловари Сабриддин довари кунҷи олимпиад ба бартари паҳлӯ ва яктаки камбуд дошта Вохидов Шахзод Вохидов вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон паҳлавони хилати кабуд дошта дар ин мубориза хеле ҳам хуб нерӯ санҷид ва бо як паҳлӯ ва ду бадан ғалабаро ба даст овард. акнун боз нафарони дигарро муаррифӣ мекунем. Насим Беков варзишгаре ки яктаки сафед дорад ҳоло вориди майдон мегардад ва ҳусайнзода Муҳаммад Раҷаб бо яктаки кабуд ҳоло дар майдон аст. инҳо ғолибони даври аввали зергурӯҳи бианд дар вазни то 70 кило ки дар даври дуввум ҳоло ҳунарнамоӣ доранд. имрӯз то вохӯрии нимниҳои мусобиқа гузаронда мешавад. аз ҷониби дасти рости довар бо яктаки сафед Беков Насим Душанбе як, аз ҷониби дасти чапи довар бо яктаки кабуд Ҳусейнзода Муҳаммад Раҷаб бараванд. дар гилеми рақами 2 вазни 80 килограмм тайёрӣ бинанд. айдари Сайдакобирзода ба ҳунарнамоии ҳарду паҳлавон акнун таваҷҷӯҳ мекунем. ҳоло ҳам дақиқаи аввал он қадар дақиқаи мавриди таваҷҷӯҳ қарор намегирад. боз ҳам дар ин зурозмоиҳо албатта боз 3-7 рақобати дигар лозим аст ки паҳлавонони муваффақ ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳ ёбанд дар вазни то 70 кило ва баъдан паҳлавонони дигарро мо метавонем ки ба шумо маърифӣ созем. як лаҳзе ки ҳалол, бале ҳалол аст. Насим Беков варзишгаре ки бисёр ҳам чусту чолокона ҳамларо оғоз накард, аммо бисёр аз ҳолати муносиб, аз фурсати мусоид хуб истифода кард. ман албатта итминон дорам ки ин ҳолати такрориро агар шумо бибинед, комилан ин гуфтаҳоро тасдиқ мекунед. бия бибинем.
натавонист ва бибинед аз иштибоҳи ҳарифаш чӣ ҳолати чӣ гуна истифода кардан. ҷолиб, хеле хеле ҷолиб. бо ҳамин тартиб Насим Беков аз даври дуюм ҳам ғалаба шаҳди ғалабаро чашид ва акнун ба марҳилаи сеюм роҳ ёфт. таваҷҷӯҳ мекунем ба паҳлавонони дигар. инҳо Ҷамолиддин Абдуллоев бо хилъати сафед ҳоло вориди майдон шуд ва Муҳаммад Саъдуллоев аз ноҳияи Рашт ки яктаки кабуд дорад. дар бораи ҳунари Ҷамолиддин Абдуллоев албатта месазад гуфт ки ин миёни ҷавонон барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар гӯштини ҷудо аст. ҷамолиддин аз ҳисоби таҷрибаҳои мусобиқоти мухталиф албатта афзалиро дар рақобати аввал ҳам нишон дод. дар муқобил бо Маҳмудҷон Раҳимов аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ. ҳарифаш ҳам як натиҷаи беҳтар баъди шикасти Баҳриддин Каримов аз дастаи хатлон як насибаш гардид. Муҳаммад Саъдуллоевро дар назар дорам. ин паҳлавон аз ноҳияи Рашт аст ки бо хилати кабуд ҳунарнамоӣ дорад. ана ин лаҳза акнун аён шуд ки Муҳаммад андаке ба саҳлангорӣ роҳ дод. баробари амал, баробари ҳаракати албатта худи ҳариф Ҷамолиддин Абдуллоев медонад ки кадом нуқта афзалтар аст ва кадом самт заифтар. аз ин лиҳоз дар вақташ кори мақбул ва заруриро метавонад анҷом диҳад. қувваи Муҳаммад андаке беҳ шуд. Ҷамолиддин дар як маврид гуфтем ки вақте ба ҳариф мутаваҷҷеҳ мешавад аллакай дар вақташ ҳамон фурсатҳои муносибро метавонад ки хубу саривақтӣ истифода кунад. Муҳаммад андаке берун шуд, огоҳонида мешавад бидуни гуфтугӯ. бале, огоҳии аввал ба паҳлавони хилати кабудошто Муҳаммад Саъдуллоев. майдони рақобатҳои хеле ҷолибу диданист ки имрӯз шумораи иштирокчиён чӣ аст? ибтидо аз вазни 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90 ва 95, 100 ва ҷамъи 100 кило. ин ҳам муборизаҳои хеле пуршиддат моро дар пеш аст. вазни 80 килограмм Айдари Сайфуллизода, Собиров Асад. Ҷамолиддин ҳам як кӯшиши дигар усули сари китфро натиҷа бахш нест. амал ҳаст, аммо натиҷа барои худи паҳлавонон зарур аст ва барои
фурсатҳое ки бояд хотирмон бошанд инҷо ҳам бинед ки таҷрибааш кам аст, фосила нигоҳ доштан, фурсати муносибро дарёфт кардан ва дар ҳамон ҳолати зарурӣ истифодаи ин амал лозим аст. Аммо ин лаҳзаҳо ҳам аз ҷониби Муҳаммад намояндаи ноҳияи Рашт сарфи назар шуд. ҳарифи Ҷамолиддин Абдуллоев як огоҳӣ дорад. агар муборизаи паҳлавонон натиҷа надиҳад, ҳамин огоҳии Муҳаммад кофист ки Ҷамолиддин дар ин дидор дастболо шавад. ва тафовут андаке нисбат ба гӯштини ҷудо як ҷиҳаташ ҳамин аст. дар ҷудо албатта боз ҳам вақти изофа таъин мегардад, аммо дар гӯштини миллӣ мо гӯштингирӣ огоҳӣ метавонад ки паҳлавонро ба нокомӣ барад. 3 дақиқа вақт паси сар шуд. доварон ҳам оҷизӣ кашиданд дар муайян намудани фаъол. аз ин нуқтаи назар албатта Файзиддин Амиршоев довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз шаҳри бохтари вилояти Хатлон ки мураббие ки таи чанд сол, беш аз 16 сол аст ки ба ҳайси мураббии гӯштини миллӣ ва гӯштини ҷудо дар вилояти Хатлон фаъолият мекунад ва даҳо шогирдони бо таҷриба ва бо ҳунару ҷоизадорро ҳам ба камол расонидааст. Танбеҳ огоҳӣ буд, танбеҳ ба Муҳаммад дода шуд. акнун Муҳаммад ҳолаш беҳ нест дар ба даст овардани имтиёз ё боқӣ мондани сабқатҳои минбаъда. яъне агар имтиёз ба даст наорад, он гаҳ бо ҳамин танбеҳ мағлуб мешавад. Ҷамолиддин Абдуллоев бубинед ки чӣ гуна акси амали ҳарифро бубинед, муқобили ҳамон усул акси амалро хуб истифода мекунад ва зуд раҳо ҳам меёбад. вақт анҷом ёфт. Ҷамолиддин Абдуллоев акнун ғалабаи дуюми худро ҳам ба даст оварда тавонист. довари болигирем Шахзода Алибек вилояти Сух, довари кунҷӣ Шариф Раҳмоналӣ, довари кунҷӣ Маҳмадӣ. ба маърифи ҷуфти навбатӣ таваҷҷӯҳ мекунем. таҳти ҳамон шумораи 24 ки дар зергурӯҳи би сурат маҷлиси вазни то 70 кило номаш дарҷ аст, ин Сорбун Сулаймонов мебошад. алон бо хилати сафед ба майдон меояд Сорбон ва ҳарифи ӯ Мухаммадисо Рачабов аз шаҳри Кӯлоб аст ки бо яктаки кабуд ҳоло вориди майдон мешавад. ин ду чеҳра ҳам он қадар чеҳраи саршинос нестанд дар гӯштини миллӣ. ба ҳар нав мо маҳорати акнун паҳлавононро боз метавонем бубинем. Алибек Дилшозода ин довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд мебошад. Халилзод Навруз Душанбе Тошир Мухаммадисо вилояти Суғд даври сеюм. ҳар ду ҳам чобуканд.
ҳар ду ҳам чобукан. Воқеан бояд гуштин чунин сурат гирад. На он майдонҳои мардумиянд ки дар 30-40 ҳатто 1 соат кашмокашӣ дуру дароз бошаду хастаҳол шаванд. 5 дақиқа кӯтоҳ, муфассал, мухтасар барои ана ҳамон паҳлавони бо масъулият ки дар 5 дақиқа бояд аз тамоми имконият хуб истифода кунад. ба диққати ҳамаи довароне ки дар ҷойҳои муайян шуда мутасаддиан ҳама ҷой хитона бигирем. ҳадомира ки ҷои намондан ҳамҷаза бишинем. ба қуввозмои паҳлавонони вазни то 70 кило таваҷҷӯҳ мекунем. Ин ҷуфти охирини зергурӯҳи би дар даври дуюм аст. Ягон имтиёз нест. навакак акнун бисёр як ҷуръати Мухаммадисо Рачабов ҳам мавриди назар буд, аммо довар инҷо як ишораи дигар кард. ба чӣ хотир бошад ва акнун боз рақобат инҷо дубора собит месозад ки инҷо паҳлавони тасодуфӣ воқеан нест, чунки дар майдони имрӯза дар муборизаи инфиродӣ вазни дар маҷмӯъ кулли вазнҳо албатта танҳо афроди муваффақ ва чеҳраҳои комёби шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриро мо ба шумо муаррифӣ дорем. таваҷҷӯҳ мекунем боз ҳам ки андаке суратафзоӣ лозим аст фикр мекунам дар рафти ин мубориза. воқеан ҳам як партофти ҷолиб, олӣ ва бисёр ҳам дилхушкунанда. танҳо барои ҳамон нафари ноком агар дилгиркунанда бошад ва барои кулли бинанда ва барои ҳозирин ҳам воқеан ҳам як лаҳзаи ҷолиб ва ҳассос. хеле олӣ. Мухаммадисо Рачабов дар ин сабқат албатта бисёр ҳам хуб дурахшид. мо имкон дорем ки ин лаҳзаи хеле ҷолибро боз дубора манзури шумо намоем. ана ҳамин лаҳза ҷолибтарин партофт, ягон гуфтугӯ, ягон сухани иловаву изофа нест. бисёр дар сатҳи олӣ ва бидуни баҳсу гуфтугӯ. бисёр ҳам ҷолиб. агар ин партофтҳо пай дар пай бошад, воқеан ҳам рақобати паҳлавонон ва муборизаи варзишгарони вазнҳои 70 кило боз ҳам ҷолибтар хоҳад шуд. мо ба марҳилаи сеюм мегузарем. ба даври сеюми рақобатҳои инфиродии вазни то 70 кило. акнун Навруз Каримзод, ин чеҳрае ки бо хилъати сафед дар майдон аст, ду ғалаба ба даст овард ва бо ҳамин тартиб ҳаққи ширкат дар ин марҳиларо пайдо кард.
паҳлавоне ки чун ҳарифи навруз аст дар идомаи рақобат дӯстони азиз ки ин муҳаммад иқбол тошуф аст, намояндаи ноҳияи мастчоҳи вилояти суғд ки огоҳӣ гирифт. паҳлавонони мастчоҳ имрӯз албатта як гурӯҳе ки бештар ҷавонанд, то ҷои мо маълумот дорем, албатта он афроде ки синашон аз 19 то 21 соларо ташкил мекунад ва муҳаммад иқбол тошуф ба марҳилаи сеюм роҳ ёфтанаш албатта бори дигар аз таҷриба ва ҳунари баландаш дарак медиҳад. таҳти роҳбарии мураббиён фаридун ва ҷовиди мирзоҳаким, фаридун умедов ва ҷовиди мирзоҳаким тамрин мекунанд дар ноҳияи мастчоҳи вилояти суғд. муҳаммад иқбол тошуф ҳоло имкон дорад дар ин раванд ки андаке таваҷҷӯҳ кунад, аммо навруз дар охири соли 2019 ёдовар мешавем ки дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар гуштини қазоқкураш барандаи медали тилло шуд. ин ҳам як дастоварди шоёни паҳлавони хилати сафедоша ба ҳисоб меравад. акнун муҳаммад иқболро дар ин маврид зарур аст ки самти ҳаракати худро муқобили ҳариф дигар созад ва навруз ҳам хуб медонад аллакай аз нирӯсанҷии ҳарифаш андаке огаҳӣ низ дорад, чунки муҳаммад иқбол дар рақобати аввал исфандиёр давлатовро дучори шикаст кард ва баъдан ба марҳилаи дуюм роҳ ёфт. дар марҳилаи дуюм ҳам албатта боз ҳам як натиҷаи беҳтар насибаш гардид баъди албатта ғалаба бо яке аз варзишгарони дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ. навруз бошад шердоз эминовро дар даври аввал шикаст дод, дар даври дуюм абдуҷаббори абдусатторро мағлуб кард. паҳлу ба паҳлавони хилати кабуд дошта муҳаммад иқбол тошуф акнун таваҷҷӯҳ мекунем боз ба идомаи мубориза. навруз рақобатро бохта истодааст. андаке лаҳзаи мураккабро ҳам ҳарифаш барояш ба вуҷуд овард ва акнун хеле натиҷаи хуб аст барои муҳаммад иқбол ки ба даври баъдӣ роҳ ёбад. агар ҳамин ҳисоб ҳамин натиҷа боқӣ монад дар даври сеюм, аллакай муҳаммад иқбол тошуф хеле ба сабқати дигар роҳ меёбад ва ба вухӯрии ниманиҳоӣ мебарояд. ин беҳтарин натиҷа аст, ин беҳтарин дастовард барои паҳлавони ноҳияи мастчоҳ ба ҳисоб меравад дар муқобили чемпиони ҷаҳон дар риштаи гуштини қазоқкураш ки муқовимат нишон дод ва воқеан ҳам як истеъдоди фавқулодаи худро айни муддао нишон дод. амале ки буд аз ибтидо инҷо таваҷҷӯҳи навруз барои амалӣ карданаш бештар буд, аммо кор ранги дигар гирифт. муҳаммад иқбол тошуф ақибнишинӣ дорад, огоҳӣ таҳдидаш мекунад агар ин ҳолатро дубора албатта такрор созад. вақтро кашол медиҳад паҳлавони суғдӣ, аммо навруз дигар
он тобутавону ҷуръату матонати соли 2019 ки дар ҳамин майдон дошту нишон дод, алон ин ҳунарро мо аз Навруз мутаассифона надидем. Муҳаммадиқбол Тошев пояш андаки осеб дидааст, аммо ӯ муборизаро идома медиҳад. дақиқаи охирини рақобати паҳлавонон дар даври сеюми сабқатҳои инфиродӣ зергурӯҳи ай вазни то 70 кило. огоҳӣ ҳаст, бале, огоҳӣ ҳаст. бо камоли эҳтиром бояд ки даст пеши барбаранд. ҳамин як тартиб, як фалсафаи гӯштини милли гуштингирӣ аст. ва бо ҳамин тартиб Муҳаммадиқбол ин аввалин намояндаи вилояти Сухд ки дар ҳамин вазн аллакай ба рақобатҳои нима ниҳоӣ баромад. воқеан ҳам хеле хуб ҳунараш дурахшид, талош кард ва ба комёбӣ ноил шуду ба даври нима ниҳоӣ баромад. ҳарифи ӯ дар рақобати ниманиҳоӣ албатта ба баъди чанд лаҳза маълум хоҳад гардид. биё таваҷҷӯҳ мекунем ба партофти паҳлавони хилъати кабуд дошта. با سبب به میدان برآمدن یورو تورخون غالبیت بر یکتکی سفید اودینای افزود جمار داده میشود. биед акнун боз ҳам ба маърифии нафарони дигар таваҷҷӯҳ мекунем. ба Халилзода Субхиддин ки хеле хуб ҳунарнамоӣ кард ва мақоми ифтихорӣ фикр мекунам ки дар ин мусобиқот насибаш мегардад ё на. инро вақт нишон медиҳад, чунки нафари сазовор аст фикр мекунам. дар чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон ҳам хеле дар самбо ҳунараш шоиста буду барандаи медали биринҷӣ шуд. ва рақиби ӯ Шердил Куканбеков, паҳлавоне ки бо хилъати кабуд нерӯ санҷида истодааст. Шахзод Беков Насим, Вохидов Шахзод Беков Насим тайёрӣ бинанд. 80 килограмм ба майдон даъват карда мешавад. огоҳӣ ба паҳлавони хилъати кабуд дошта Шердил Куканбеков бисёр ҳам олӣ. Субхиддин дар ин дидор Халилзода бисёр ҳам як партофти ҷолиб анҷом дод ва ба марҳилаи ниманиҳоӣ баромад. Субхиддин бо Муҳаммадиқбол Тошев акнун дар рақобати ниманиҳоӣ нерӯ месанҷад. ду паҳлавон акнун маълум шуд, иштирокчиёни марҳилаи ниманиҳоӣ вазни то 70 кило Муҳаммадиқбол Тошев ва Субхиддин Халилов, ин ду варзишгаре ки дар зергурӯҳи ай вазни то 70 кило хеле ҳам хуб ҳунарнамоӣ карданд ва ин партоф воқеан ҳам ба ҳамон имтиёзи ҳалол сазовор буд. ва акнун ба зергурӯҳи битаваҷҷӯҳ мекунем ки ду нафари толебаланд киҳоянд. 32 нафар муддаӣ дар ду зергурӯҳ дар вазни то 70 кило мубориза бурданд ва ба тадриҷ оҳиста оҳиста акнун
нафари бо таҷрибаву бо истеъдод ба марҳилаҳои баъдӣ меравад ва шаҳзод Вохидов хилъати сафед дорад, аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аст ва ӯ бо Насим Беков паҳлавони хилъати кабуд дошта аз дастаи Душанбе як нирӯ месанҷад. ин рақобати сеюми чорякниҳоии вазни то 70 кило аст. ҷуфти аввали иштирокчиёни марҳилаи ниманиҳоӣ муайян шуд ва акнун боз ҳам ду ҷуфти дигар инҷо талош мекунанд барои ширкат дар марҳилаи баъдӣ, марҳилаи ниманиҳоӣ. албатта از جانب دست راستی داور با یک تکی سفید وحیدов شهزاد ولایت مختاری کوهستانی بدخشان. از جانب دست چپی داور با یک تکی کبود بیکوف نصیب دوشنبه یک مرمه مخامدisо با یک تکی سفید میساقون ادهم شهرنای توبه مرکز. таваҷҷӯҳ акнун ба рақобати сеюми чорякниҳоӣ. шаҳзод Вохидов қоматаш андаке баландтар аст, аммо шаҳзод ҳаракати аввалаш ҳам бенатиҷа. мубориза боз аз маркази майдон идома меёбад. бисёр насим ҳам ҳарифи худро дар даври қаблӣ хеле сари вақт Муҳаммад Раҷаб Ҳусайнзодаро ба осонӣ шикаст дод. бисёр ҳам як партофти ҷолибро манзур кард ва баъди ин ҳам малакаи рӯҳияш қавӣ шуд ва дар марҳилаи баъдӣ боз ҳам мехоҳад аз ин ҳам ҳунари беҳтарашро нишон диҳад. акнун як лаҳзае ки ду ҳаракат аз ҳар ду ҷониб ҳоло мо дидем, ду кӯшише ки бенатиҷа ҳам буданд, аммо дар маҷмӯъ ҳаракат буд. инҷо ҳам ҳаракати паҳлавон, истифодаи амалҳо, усулҳои гӯштини миллӣ мадди назар аст. мавриди таваҷҷӯҳи мухлисон аст, албатта мавриди таваҷҷӯҳи худи паҳлавонон ва ҳамчунин доварон аст ва дар ин ҷараён албатта бояд паҳлавонон инро хуб донанд. ҳоло мушоҳида мешавад ки дар истифодаи амалҳои ҳар ду паҳлавон албатта боз ҳам нигарониҳо мавҷуданд, яъне ки бибинед даст озод будан яке боз ҳам фурсате ки дар ҳолати ҳаракати саривақтӣ боз ҳам сарфи назар кардани баъзе амалҳои паҳлавонон андаке нигаронкунанда аст. аммо дар баъзе нирӯсанҷиҳо бисёр ҳам ин ҳолатҳо хуб саривақтӣ ба маврид истифода мешаванд. доштани даст ё камарбанд, гиребон, наздикии фосила, ҳаракати саривақтӣ, истифодаи ба тадриҷ ана ҳамон усулҳои саривақтии гӯштини суннатӣ. ва алон мушоҳида мегардад ки довар ҳам инҷо нафари пассивро хуб муҷозот кард. бале дар ин ҷараён бояд ки худи
паҳлавон ҳам бо дарки масъулият нерӯ санҷад ва муборизаро боз Шахзод Вохидов ва ҳамчунин Насим Беков, чун гуфтем ки бояд ҳам аз ин ҳам ҷолибтар кунанд. Шахзод ин намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон буд. Шахзод дар даври аввал Фирдавси Файзалиро мағлуб кард. баъдан ҳам дар рақобати дигар муқобили Баҳодур Ҳалимов хуб мубориза бурд ва комёб ҳам шуд ва бо ҳамин тартиб ба ин марҳила роҳ ёфт. Насим Беков Сарафроз Ташриповро аз ноҳияи Рашт дучори шикаст кард дар як давр. баъдан дар даври дуюм Ҳусайнзода Муҳаммад Рачабро мағлуб намуд ва ҳоло дар марҳилаи сеюми нирӯсанҷӣ ин вазн қарор дорад. озмоии паҳлавонон идома меёбад. натавонист. Насим бисёр хуб оғоз кард. ҳаракате ки беҳтар буд, аммо анҷоми зӯрозмоии паҳлавони хилати кабу дошта самар наовард ва дар ниҳоят ҳаминҷо ҳарифи ӯ баъдан баҳогузорӣ мешавад. Шахзод Вохидовро дар назар дорем. воқеан ҳам дар ин маврид ҷолиби таваҷҷӯҳ буд. дар ҳақиқат ҳам Шахзод Вохидов ин намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, бубинед чӣ гуна Насим Беков ба хатогӣ роҳ дод. ҳаллоки дохила ки дар гӯштини милли хеле маъмул аст ва Шахзод Вохидов дар ин дидор ғалаба ба даст овард ва ҳамин тавр ин паҳлавон иштирокчии аввалини ҷуфти дуюми марҳилаи ниманиҳоии вазни то 70 кило гардид. ана ҳамин партофт, ана ҳамин лаҳза хеле ҳам ҷолиб буд. Шахзод хеле ҳам дар ин ҷараён аз иштибоҳи Насим Беков хуб истифода кард ва бо ҳамин тартиби дилхоҳи хоси худ муваффақ шуд ва ба вохӯрии ниманиҳоӣ баромад. ин нафари сеюм аст ки иштирокчии марҳилаи ниманиҳоӣ мебошад. Ҷамолиддин Абдуллоев паҳлавони умедбахши кишвар дафъаи сеюм ҳам андари майдон мегардад, чунки ҳақ дорад, ду ғалаба насибаш аст. Ҷамолиддин бо хилати сафед аст ва ҳарифи Ҷамолиддин Мухаммадисо Рачабов, варзишгари дастаи хатлон дуаниқтараш аст шаҳри Кӯлоб. Ҷамолиддин дар бораи маҳораташам қаблан гуфта будем ки барандаи медали биринҷи мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон дар кишвари Чили аст ва имрӯз ҳам унвони устоди варзиши дараҷаи байналмилалиро насиб гардидааст ва ҳунараш ҳам хеле шоистаи таҳсин ҳам ҳаст. Шахзод Вохидов дар марҳилаи ниманиҳоӣ ғолиби ана ҳамин ҷуфтро интизор аст. ё Муҳаммадисо Рачабов ё Ҷамолиддин Абдуллоев. инҷо ҳам боз муборизаи андаке бо суръати паҳлавонон лозим аст фикр мекунам. бале, инро ҳам бояд андаке хуб дарк кунанд. бале, фикр мекунам довар инҷо хулосаи худро хоҳад баровард, аммо чизе ишора накард, ҳолон ки ҳақ дошт инҷо. албатта барои ҳарду муҷозоти аввалро раво бинад, яъне дар ин маврид ки огоҳии аввал. акнун
нерӯсанҷӣ дар маркази майдон сурат мегирад. инро ҳам паҳлавонон хуб медонанд. ҷамолиддин абдуллоев акнун як ҳаракаташ ҳам он қадар бибинед ки мавриди таваҷҷӯҳ нест. ба ҷамолиддин абдуллоев огоҳӣ дода шуд. паҳлавони куллобшаҳр муҳаммадисо раҷабов акнун ои ин маврид ҳам андаки боз ҳам кӯшиш карду боз аз ин ҳолати мушкил ҳам ба осонӣ раҳо ёфт. гуштингирӣ ҳарду паҳлавон андаке ой хеле ҳам наздик дастро агар боз ҳам доштанашро фаромӯш намекард он гаҳ мувофиқи матлаб буд. огоҳӣ ба паҳлавони хилъати кабуд дошта. ҳарду ҳам аз ҳисоби огоҳиҳо боз ҳам баробар шуданд. ҳарду ҳам имтиёз надоранд. абдулхайрзода ҳаким ҷамолиддин бисёр дар мавриде ки бисёр агар кӯшиши худро боз ҳам андаке беҳтар ибтидо хуб шурӯъ кард, аммо боз ҳам хотимаашро инҷо зуд ҳарифаш муҳаммадисо пайхас кард. аз ин ҳолат раҳо ёфт. муҳаммадисо ҳам барости паҳлавони умедбахш бале бисёр хуб истодагарӣ кард. бисёр ҳам дар муқобили ҷоизадори чемпионати ҷаҳон чунин гӯштин гирифтан. албатта аз ҳунар ва истеъдоди хуби паҳлавони шаҳри кӯлоб дарак медиҳад муҳаммадисо раҷабов. ин гуфтаҳоро албатта дар майдон боз ҳам дубора дақиқ кард ки нафари тасодуфӣ нест ва кашфи ҳамин чеҳраҳо танбеҳ ба паҳлавони хилъати сафед дошта. ҷамолиддин абдуллоев хеле ҳам ҷолиб хеле ҳам ҷолиб бисёр фурсати муносиб баъдан ба паҳлавони хилъати кабуд дошта дода шуд. имкониятро ибтидо ҷамолиддин ҳам ҳатто метавонист ки хуб истифода кунад, аммо муҳаммадисо дар ин лаҳза пешдастӣ кард. фикр мекунам акнун дар ҳолати дубора агар ба такрор мушоҳида кунем шояд ин боз ҳам дар мавриди партофти ин паҳлавонон боз фикри мушаххаси худро баён созем. ҳоло барои ин вақт ҳаст. мубориза идома меёбад. ҷамолиддин танбеҳ дорад ва ҳамчунин ҳарифиу боз соҳиби имтиёзи аввал бадан аст. вақт анҷом ёфт ва дар ин мубориза муҳаммадисо раҷабов паҳлавони шаҳри кӯлоб ғалаба ба даст овард ва аз ин марҳила ба даври ниманиҳоӣ баромад.
Racabov Mухаммадисо. мо дӯстони азиз дар бораи ҳамон партофте ки анҷом дода шуд андаке баҳс ҳам ба миён меояд. дӯстони азиз бия таваҷҷӯҳ мекунем. Ман аз коргардон Маъруфҷон Оқилов хоҳиш мекунам ки барои боз ҳам дақиқ ва боз ҳам дубора таваҷҷӯҳ кардани ҳамин ҳолат як бори дигар боз як бори дигар дӯстони азиз ин лаҳзаро ки таваҷҷӯҳ мекунем дар ҳақиқат дубора таваҷҷӯҳ мекунем. бисёр ҳам лаҳзаи хеле ҳассос ҳаракат аз ҷониби паҳлавони хилати сафед дошта буд. бия таваҷҷӯҳ мекунем аз коргардон дубора хоҳиш мекунем як лаҳзаи дигар ҳамин лаҳза фурсати баҳс барангезро ҳам манзури мо кунанд. ҷамолиддин абдуллоев ибтидо амале ки шурӯъ кард ва баъдан хотимаашро мебинем. таваҷҷӯҳ мекунем. Маъруфҷон Оқилов хоҳиш мекунем як бори дигар ҳамин лаҳзаро манзури мо созед. ибтидо таваҷҷӯҳ бори дигар ҷамолиддин партофти ҷамолиддин аст. ва рақобатҳо албатта боз ҳам андаке баҳс барангезанд. албатта дар марҳилаи боз ҳам чорякниҳоӣ ин ҷуфти охирине ки дар нерӯсанҷии чорякниҳоӣ қувва санҷиданд ва барои ширкат дар марҳилаи нимманиҳоӣ ҳоло кадоме аз инҳо имкон пайдо месозад. Халилзода Душанбе 2 баъди хулосаи амиқ албатта инҷо паҳлавони хилати сафед дошта танбеҳ дорад. ин танбеҳ натиҷаи дилхоҳро акнун паҳлавони хилати сафед дошта ба даст наовард. ҷамолиддин абдуллоев бо ҳамон танбеҳаш аз ҳарифаш Мухаммадисо Рачабов мағлуб гардид ва Мухаммадисо Рачабов ба марҳилаи ниманиҳоӣ баромад ва бо Шахзод Вохидов ӯ дар вохӯрии ниманиҳоӣ албатта нерӯ месанҷад.
Racabov Mухаммадисо. Volleyball Sampe. Namayandagi Millatsu Muhammad Iqbol Toshov. Volleyball Kabul Subhidin Халилзода. Shahri Dushanbe. акнун дӯстони азиз авазни 70 кило паҳлавононе ки ҳоло муаррифӣ шуданд яке Мухаммад Иқбол Тошев аст паҳлавони пироҳани сафед пӯшида ва бар муқобили ӯ Халилзода Субхиддин. Халилзода Субхиддин паҳлавонест ки дар гуштини самбо ҷоизадори чемпионати ҷаҳон миёни навҷавонон маҳсуб мешавад. Як баданро дар ҳол баъд аз муаррифӣ ин паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида ба даст овардааст. Субхиддин бисёр чусту чоло гуштин мегирад, аммо Тошев Мухаммад Иқбол ҳам бар муқобили ӯ ин паҳлавони суғдӣ ҳам набард мебарад. Дар вилояти суғ ҳам гуштин ба хусус миёни сулолаи усто пиривҳо, миёни сулолаи шоҳин ва дигар паҳлавонон хеле ҳам рушд кардааст. Ба хусус риштаи камарбандиро ҳам васф кардан дар вилояти суғ бисёр ҳам шоиста аст. миёни гулуфҳо, сулолаи гулуфҳо дар он ҷо хуб гуштин мегиранд. Ва акнун дӯстони азиз, ҳоло чун набард шурӯъ шудааст, Халилзода Субхиддин даст ва гиребони рақибро хуб доштааст. таҳти роҳбарии Иззат Худоев ин паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида машқ мекунад. бисёр оромона гуштин мегирад. ояндаи хубро ин паҳлавони пироҳани кабуд дар интизор аст, чунки ин паҳлавон хеле ҷавон аст, амагӣ шояд 18 сол дошта бошад. ҳоло дар ин ҷо истед мешавад. Мухаммад Иқбол Тошев як навбат дар ҳуҷум буд. Халилзода Субхиддин ҳам фосиларо дуртар гирифтааст ва чусту чолокона сари гиребони рақибро пайдо кардани аст. ва мехоҳад ки тариқи сари китф рақибро самти дигар ҳаво диҳад. баъзан ҳолат таваккал кардан барои Тошев Мухаммад Иқбол ҳам шояд натиҷа диҳад. ҳоло акнун Мухаммад Иқбол ҳам сари остини Халилзодора гирифт, аммо ин паҳлавони ҷавон бисёр ҳам шоиста гуштин мегирад. ҳоло бубинед, акнун васт хеле ҳам мураккаб. дуюмин баданро барои Субхиддин Халилзода ҳадя кардааст довар барои хуб гуштин гирифтанаш. ин паҳлавони ҷавон ҳоло Иззат Худоев канор истодааст ва барои шогирд ҳам маслиҳат медиҳад. сари китф кардан барои Халилзода лаҳзае боқӣ монда буд ва Мухаммад Иқбол аз ин иқболи хуб накард ва худро канор гирифтааст. ҳоло дубора ин ҷуфт дасту гиребони якдигарро медоранд, фосиларо наздиктар мекунанд ва барои ҳуҷум кардан омода ҳастанд аз ҳарду ҷониб. паҳлавонони 70 кило ҳастанд. Халилзода Субхиддин имсол дар гуштини ҷудо ҳам миёни ҷавонон хуб дурахшид. дар вазни 66 кило гуштин мегирифт дар гуштини ҷудо ва ӯ бародарон ҳастанд. ҳамчунин бародари ҳам як навбати баъд аз амри довар аст, аммо ба ҳар ҳол дар ин ҷо ин паҳлавони кимонокабуд пешсаф мебошад. Мухаммад Иқбол Тошев бошад. лаҳзае барои ҷуброн кардани ду бадан бештар таваккалро ихтиёр кардааст, чунки дигар ҳеҷ амале боқӣ намондааст. ва гаштаю баргашта Халилзода дар ҳуҷум аст. ин паҳлавони ҷавон ба мисли паланг ба самти сайт ҳуҷум мекунад.
гуштин чунин аст. ҳар касе ки чанголи пурқувват ва суръати баланд дорад ҳамеша муваффақ мегардад барои дарёфт кардани сайд. ва довари марказ мирзоев муҳаммадалиам мо дирӯз ҳам гуфтем ҳаракатҳои баъзан аст ҳаракатҳои варзишгарон зиёдтар аст. огоҳии аввалро барои паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида нишон доданд. аммо муҳаммад иқбол лаҳзае аз минтақа асосӣ берун баромад ба минтақаи сурхва. акнун таваккал фақат боқӣ мондааст барои муҳаммад иқбол, дигар илоҷе нест. аммо Субхиддин бошад оромона худро канор мегирад аз ҳуҷумҳои пай дар пай рақиб ва вақтро нигоҳ дорад. ҳамагӣ шояд камтар аз 1 дақиқаи дигар боқӣ монда бошад то ин ки истиқбол аз пирӯзӣ намояд Субхиддин. аммо барои муҳаммад иқбол истиқболи пирӯзӣ дуртар аст. акнун суръатафзои байни ин ду паҳлавон зиёд мешавад, махсусан барои муҳаммад иқбол Атошев. бубинед ҳуҷум мекунад маҳмадалӣ мирзоев гирет садо мекунад ва ҳардуро бубинед навбати дигар ва фақат дифоъ аст. дӯстони азиз, акнун вақт ба анҷом мерасад. ҳамин тариқ бо ду бадан ин паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида Халилзода Субхиддин ба қисмати финалии вазни 70 кило меравад. акнун роҳи ӯ кушода аст. дар набарди минбаъда шояд Шахзод ё Мухаммадисо ро интизор хушуд. Вохидов, Шахзод, вилояти мухтори Гӯштини Бадахшон, Рачабов, Мухаммадисо, аз хатмондо, ивази довари кунҷи, Алибек, Шахзода. акнун ҷуфти вазн мешавад. ҳайати доварон омода ҳастанд ки ҷуфти навбатиро дар гилем истиқбол гиранд. набарди дуюми нима ниҳоӣ аст. ҳоло ду паҳлавони дигар Душанбе, Кандил, намояндаи шаҳри Душанбе. ҷуфтро аллакай барои мо шумо дӯстони азиз муаррифӣ карданд. Шахзод Вохидов паҳлавони пироҳани сафед пӯшидаи бадахшонӣ аст. рақиби ӯ бошад Мухаммадисо Рачабов, паҳлавон аз вилояти Хатлон шаҳри Кӯлоб. дар муқобили ӯ мубориза мебарад ин ду паҳлавоне ки дар набарди дуюм баданро дар ҳол паҳлавони Хатлони Мухаммадисо Рачабов ба даст овард. ин ҷуфте ки мубориза мебаранд дар қисмати нима ниҳоӣ барои баромадан ба қисмати финалӣ ва ҳарду ҳам ҷаззобияти ин паҳлавонон барои баромадан ба қисмати ниҳоӣ ва дар қисмати ниҳоӣ аз ин ду якеро Субхиддин Халилзода интизор аст дар вазни 70 кило. ҳоло довари марказ гиред аз маркази майдон Мухаммадисо як панҷа ба самти рақиб ва Шахзод бошад дар ҷавоб панҷаи рақибро канда самти дигар меравад. ҳоло боз ҳам набард тезутун мешавад. Шаҳбоз
чангол мезанад ба гиребони рақиб. ова муҳаммадисо бошад. оҳоҳо акнун добора ин ҷуфт бо ҳам васл шуданд. қисмати Шахзод ва қисмати Мухаммадисоро тарафдорӣ мекунанд. Шахзод бошад. ҳоло гиребон ва камарбанди рақибро дарёфт кардани буд ва аз ин ҳолат Мухаммадисо Рачабов паҳлавони пироҳани кабудпӯшидаи хатлонӣ аллакай дар кард ва канор гирифт худро. акнун бадари дуюм Мухаммадисо Рачабов ин аллакай дуюмин маротиба аст ки соҳиби бадан мешавад. чун иброз кардем дар арафаи ҷашни Навруз, ҳоло акнун гуштинҳо дар асоси қоидаҳои гуштини милли тоҷикӣ гуштингирӣ баргузор мегардад. ҳамчунин санаи 23 март дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷоми гуштин баргузор мегардад ки уҷо ҳам тибқи қоидаҳои гуштини миллии тоҷикӣ гуштингирӣ то вазни 90 кило паҳлавонон сараввал байни ҳам мубориза мебаранд ва аз вазни 90 кило ҷамъи 90 кило паҳлавонон барои ба даст овардани шоҳ-ҷоиза дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷоми таърихи 23 март мубориза мебаранд. ин иқдоми хуб аст ки ҳоло Федератсияи гуштини миллии тоҷикӣ гуштингирӣ пеша гирифтааст ва махсусан дар шаҳру навоҳӣ гузарондани ин қоида яъне аз манфиат холӣ нест. ҳам барои тамошобин, ҳам барои варзишгарон, ҳам барои доварон ин кор хуб аст. Мухаммадисо Рачабов дубора сарекид кард, муваффақ нагардид. аммо ба ҳар ҳол ин паҳлавони хатлонӣ ҳоло як қадам аз рақиб пешсаф мебошад. вақт каме дигар боқӣ мемонад. ҳар лаҳза пушти сар мешавад ва лаҳзаҳои хеле ангушшумор, дақиқаҳои ангушшумор ё сониҳаҳо аниқтараш боқӣ мемонад. рафта набард тезотун мешавад. дар инҷо бубинед паҳлавони вилояти мухтори Гӯштини Бадахшон дар ҳуҷум буд, аммо бар муқобили Мухаммадисо хеле чолокона баръакси ӯ ҳуҷум кард. ҳатто ӯро дар як ҳолати ногавор ҳам қарор дод. табиб Мухаммадисо Рачабов лаҳзаи ниёз ба кӯмаки табибон дорад. шояд ин каме лад бардошта бошад ё рӯю фикр мекунам он қадар ҷиддӣ нест. ва баъд аз чанд сония ӯ барои давом додани набард ба маркази майдон барқ хоҳад гашт. аммо пешсаф аст. бо ду бадан ин паҳлавони хатлонӣ пешсаф аст. бармегардад акнун дӯстони азиз. ва чанд сонияи дигар ки дар ихтиёр доранд онҳо мубориза мебаранд. маҳмадалӣ Мирзоев довари марказ аз ноҳияи Файзобод ҳаракатҳои ҷолибро нишон медиҳад. баъзан ҳолат аз анамин чусту чолокӣ паҳлавонон дида ҳаракатҳои довар ҳам ҷоизтар аст. бубинед Мухаммадисо дубораю се бора рақибро дар як ҳолати ногавор қарор додааст. чанг ба гиребони рақиб мезанад, ҳуҷум мекунад пайваста, аммо Шахзод анакнун ҷуброн як паҳло дидед акнун ана ин қадар меҳнату заҳмати каштаи Мухаммадисо ҳама рафтанд. ин паҳлавони
бадахшӣ бисёр ҳуҷуми хуб кард. Анакнун дубора Мухаммадисоро ба бананг овардааст. Дигар илочи аст. Мубориза бурд. Анакнун равиши Гуштин тезу тун мешавад. баромадан аз маркази майдон барои Шахзод Вохидов. Як огоҳӣ дигар ба фикрам Мухаммадисо дар ғазаб меояд. ҳуҷум ба самти рақиб мекунад. аммо бубинед ҳолати камарбандиро дигар таваккал боқӣ мондааст. истед довар мегӯяд. ҳамеша барои довар гӯш кард. довар мегӯяд гиред. акнун бори дигар акнун як ҳолати хеле ҳаморакаб барои ин ду паҳлавон афтодани якдигар аст. боз як маротибаи дигар баданро паҳлавони Шахзод Вохидов ба даст меорад. ана акнун гуштини милли рангу намои худро аз даст намедиҳад. ҳамеша ҷасурию далериро талабгор аст. паҳлавонон дубора барои истед довар мегӯяд. ҳоло акнун набарди онҳо зиёдтар мешавад. ана ин аст. ду паҳлу ҳалол нишон медиҳанд. киро нишон медиҳанд? барои кадом паҳлавон? ба самти ки аст довар нишон медиҳад? ё ба фикрам барои Мухаммадисо ҳолати такрорро мебинем. инҷо ҷуброн аз партов буд ё доварон саре ҳам меоянд. ҳоло акнун ҳолати такрорро ҳам дидан мумкин аст ки чӣ гуна аст. биёед аз фирӯз хоҳиш мекунем ин ҳолати такрорро бубинем. бубинед инҷо Мухаммадисо Рачабов. ҳолати такрор мумкин аст дидан ки дар инҷо чӣ аст. ҳоло хулосаи худро довари марказ як бори дигар аз коргардон хоҳиш мекунем ин ҳолати такрорро барои мо пешкаш мекарданд. бубинед дӯстони азиз. ҳоло дӯстони азиз ҳолати такрорро дидем. инҷо бояд доварон хулосаи худро бароранд. ҳоло довари марказ хулосаи аниқи худро мебарорад ва богузорӣ мекунад. бисёр ҳолати пурроэҳсос аст ва бисёр дӯстони азиз акнун Мухаммадисо Рачабов паҳлавони пироҳани кабуд пӯшидаро дар инҷо ғолиб медонад ва ҳолати такрорро тамошо карда ба хулосае меояд ки ин партов ҳалол аст. ҳоло дӯстони азиз акнун вазни 70 кило мубориза барои ба даст овардани медали биринҷӣ паҳлавонон дар намуди гуштини милли тоҷики гуштингирӣ шурӯъ мегардад. Мухаммад Иқбол тошу паҳлавон аз вилояти Сухт ва Шахзод Вохидов паҳлавон аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон.
акнун мубориза шурӯъ гардид. паҳлавони суғдӣ дар ин ҷо ҳалол нишон медиҳанд. даст ба фикрам лал бардошт паҳлавоне ки пироҳани акабу дорад. Шахзод Вохидов ин партофтро ҳоло агар аз коргардон Фирӯз Бахтибеков паҳло бекор карда шуд ва паҳло акнун паҳло доданд дар ин ҷо партофти паҳлавонро ва мубориза идома дорад. Муҳаммад Иқбол Тошев паҳлавони суғдӣ дубора бубинед ҳолати хеле ҳам хубро пайдо кардааст ва барои афтодани рақиб аммо Шахзод Вохидов паҳлавони бадахшонӣ дар ин ҷо бар усули Муҳаммад Иқбол равиш кард. мубориза идома дорад. ба ҳамин мисол дӯстони азиз дар арафаи ҷашни Навруз акнун аз шумораи мусобиқаҳои гуштини миллӣ тоҷикӣ гуштингирӣ зиёд мегардад. пас фардо дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷоми бо ҳамин шакл гуштин доир мегардад аз рӯи тартиботе ки дар ин ҷо аст. тибқи қоидаҳое ки дар гуштини миллии тоҷикӣ ревоҷ аст ҳамун тариқ. аз вазни 90 кило боло бошад барои шоҳ ҷоиза. таърихи 24 дар ноҳияи Исор боз гуштин шаҳри Исор. гуштини миллӣ гуштине ки бояд фардо баргузор мешуд санаи 24 дар шаҳри Исор. ҳоло паҳлавонон мубориза доранд барои ба даст овардани медали биринҷи вазни 70 кило. паҳлавони суғдӣ кӯшиш мекунад ки рақибро сари китф афтонад. дар вилояти суғд махсусан дар ноҳияи масҷоҳ паҳлавонони номдор ба воя мерасанд. бубинед ҳоло метавонад ки дар ин ҷо як амали ногавор рақибро ба тахта пушт афтонад. Муҳаммад Иқбол чанавбат бисёр усули хубро паҳлавони суғдиро боз як паҳлои дигар нишон медиҳад. акнун ҳисоб баробар аст дӯстони азиз. 1-1 ҳарду паҳло доранд. паҳло барои инҷо довар каме ба фикрам худи варзишгар ба фикрам камте шитоб кард. ава на ин паҳлоро барканор кардам ба фикрам. ҳоло довари марказ мегӯяд истед. ава дубора абадан ава мубориза паҳлавонони 70 кило дӯстони азиз набарди худро барои ба даст овардани медали биринҷӣ амоно идома доранд. баъд аз ин ҷуфт мубориза барои ба даст овардани медали тилло байни Субхиддин Халилзода ва рақиби ӯ бошад Мухаммадисо Рачабов барои ба даст овардани нишони тиллои вазни 70 кило шурӯъ мешавад.
ана ин аст гуштини миллӣ. бояд дар гуштини миллӣ вақт дуру дароз давом накунад. ин чи аст ки ҳудуди 40 дақиқа гуштин мерафт қаблан. ҳоло акнун вазн дигар яъне ҳудуди 30-40 дақиқа гуштин буд ва касеро пешсаф намедонистанд. ҳоло акнун гуштини миллии тоҷикӣ тибқи қоидаҳои худ амал мекунад. аз ҷониби федератсияи гуштини миллии тоҷикӣ асан ки қоидаҳо риоя мешаванд. бояд дар тамоми минтақаи кишвар чунин мусобиқаҳо доир шаванд. ҳатто сарвари муаззами кишвар иброз карда буд ки ин мусобиқот яъне ин гуштин гуштини миллии тоҷикӣ аст. бояд дар тамоми ҷашнҳо махсусан дар ҷашни наврӯз гуштини миллӣ ҳамеша барпо гардад. ва дар ҳама миқёси ҷумҳурии тоҷикистон чунин ки паҳлавонони ҷадид чеҳраҳои нав аз миёни ҳамин паҳлавонон пайдо мешаванд. огоҳӣ ва пай ҳам чанд навбати дигар кӯшишҳои ин ду паҳлавони суғдӣ муҳаммад иқбол тошев хуб ҳаракат мекунад, аммо рақиб сӯъ истифода аз усулҳои худи ӯ аксурусул нишон медиҳад ва имтиёз пайдо мекунад. бубинед навбати дигар муҳаммад иқбол даст ва гиребони рақибро каме дигар боқӣ монда буд. агар дастро мегирифт хубтар буд. ана иштибоҳи муҳаммад иқбол барои дастро нагирифтан аст. шахзод вохидов бошад. вақт аз шахзод вохидов паҳлавони пироҳани кабудпӯшида дар ин ҷо ҷоизадор ва барандаи медали биринҷӣ шуд. анакнун дӯстони азиз паҳлавони ҷавону умедбахш Халилзода Субхиддин ба майдон мебарояд. бар муқобили ӯ Мухаммадисо Рачабов. анакнун набарди хеле ҳам ҷолиб ва дидарӣ аст. Халилзода Субхиддин пироҳани сафед ба бар кардааст ва рақиби бошад Мухаммадисо Рачабов паҳлавони вилояти Хатлон бо пироҳани кабуд гуштин мегирад. Субхиддин бисёр чусту чолок ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида гуштин дорад. бародарон ҳарду бародари хурдиё ҳам дар гуштини ҷудо ҳунарнамоӣ кардааст ва Субхиддин Халилзода ҷоизадори қаҳрамони ҷаҳони гуштини самбо аст. таҳтир як навбат Халилзода ҳуҷум мекунад ва ҳуҷуми ӯ натиҷа надодааст. ҳоло Мухаммадисо бошад дар дифоъ аст.
то ҳанӯз ман ҳайлатӣ нагуфтам дар гӯштини миллӣ тамоман. инҷо аҷазоби бубинед субҳиддин оҷуб мекунад. муҳаммадисо ҳам дар муқобили хуб худро қарор додааст. ава ин паҳлавони ҷавони тоҷик як маротибаи дигар замин афтодан. субҳиддин аз ҷой бармехезад ва муҳаммадисо Рачабов низ дар муқобили субҳиддин мехоҳад ки усулҳои маъруфро ба кор барад. субҳиддин бисёр ҳам хуб дасти рақибро доштааст. ҳолати нишастан муҳаммадисо бошад самти дигар ва боз ҳам камарбандиро ҳам пеша мекунад. бубинед ҳолати хеле хатарнок, бисёр ҳолати хуб аст. як баъдан на доварони кунҷӣ мегӯянд нест. инҷо баъдан бекор карда шуд. ҳолати такрор ҳам аст. ҳоло дубора халилзода субҳиддин даст ава камарбанд мегирад. муҳаммадисо Рачабов бошад. аз самти дигар аст ин паҳлавони ҷавони пироҳани сафед пӯшида навакак акнун миёни калонсолон гӯштин мегиранд. қаблан миёни ҷавонон ва навҷавонон гӯштин мегирифт. таҳти роҳбарии Иззат Худоев машқварзӣ мекунад Халилзода Субхиддин. аз соли гузашта дар гуштини ҷудо ҳам хуб дурахшида буд. ҳоло акнун навбати дигар ҳарду паҳлавон бо ҳам мечаспанд ва бубинед бисёр ҳам ҷолибияти хубро пайдо кардааст. муҳаммадисо дар дифоъ аст. халилзода дасту пироҳани нишастан як оваси мураккабтар истед довар мегӯяд. ҳоло акнун гирет мубориза барои ба даст овардани нишони тилло. ҳам вақти тиллоиро талабгор аст, ҳам ҳонари тиллоиро. халилзода муҳаммадисо як овази бисёр ҳам хатарнок барои муҳаммадисо аст. ҳоло акнун шакли дуруст равише ки барои ӯ имконият медиҳад. халилзода мехоҳад ки сараввал рақибро наздик биёрад. камар гирифтааст. анакнун баланд бардошта. анакнун баъдан барои халилзода Субхиддин аз ҷониби довар ҳадя мешавад. ин равиш метавонист ки ҳатто паҳлу ҳам бурда расонад. ҳолати такрорро акнун имконият дорем. ҳолати такрорро мо метавонем аз ин ҷо бубинем. халилзода Субхиддин хуб мегирад, аммо дар тариқи замин уҷо кор кардааст. ино ба назар бояд гиранд доварон. дар дил хо гӯштине ки аввал расиш бошад ӯ ба назар гирифта мешавад. ҳоло ҳолати такрорро агар имконият бошад мо бубинем. аз коргардон хоҳиш мекунем аммо ҳолатро як бори дигар як бори дигар бубинед. ҳолати такрор ҳам аст дар ин ҷо. бале ҳолати дар замин кор кардан буд. инам ба назар гирифтан дар кор. вақте ки дар замин расиш аст дар гӯштини ҷудо 100% паҳлавони сафед дар ин ҷо ба о дода мешавад. аммо дар гӯштини миллӣ довар ҳам моро тарафдор аст, мегӯяд ки дуруст аст. баъдан барои Субхиддин Халилзода 100% дуруст доданд. акнун мубориза агар муҳаммадисо дар ин ҷо хуб фаъолият кунад шояд барои ҷуброн кардани ин баъдан дубора сари китф чанд маротибаи дигар. акнун ҳолат наздиктар мешавад. муҳаммадисо ҳам дар ғазаб меояд. ин паҳлавони хатлони ҳам акнун барои ҷуброн кардани ин
اما ببینید اینجا دست رو رها میکند. نه داور باید در حال اینجا من کند. آواز کمی آگاهی برای سبحیدین. دوباره هر دو هم دست و چنگال میگیرد. محمدیسو از سمت دیگر خلیلزاده با هجوم میگذارد. پهلوان شهر دوشنبه حالا اکنون رقیب را میخواهد که در زمین یک نوبت دیگر برای ایستید حرکت ها از جانب پهلوان پیراهن سفید پوشیده. یک بار دیگر اکنون خلیلزاده رقیب را از مرکز میدان دور بکند. می‌نشیند یک نوبت دیگر. فعالی پهلوان پیراهن سفید پوشیده به نظر می‌رسد باید محمدیسو هم در قطار او اصولی را انجام دهد. تنبه برای برآمدن از منطقه اساس. وقت هم تو رفت کمی دیگر باقی میموند. نبرد پهلوانان محمدیسو اکنون در غضب می شود برای جبران کردن. حرکت میکند. حالا هر دو طرف هم برای هجوم کردن سر یک مقصد می آیند. اکنون نبرد آنها تو رفت شادی تر می شود. هر دو پهلوان با هجوم می گذارند. یکی از دیگری می خواهد که پیشتر و این واس حالا دست و چنگال با یک دیگر پیشتر می روند. اما پای هم در اینجا ضربه. حالا نبرد این پهلوانان زیادتر می شود. محمدیسو سبحیدین سمت دیگر را پیش می گیرد. هر دو پهلوان با هم می چسبند ولی حالتی بسیار هم خطرناک برای این دو پهلوان. ایستید وقت اکنون دوستان عزیز با یک بدن خلیلزاده سبحیدین در اینجا دست بالا می شود. پهلوانان وزنی تا 70 کیلو رو حالا به شما معرفی می‌سازیم. نماینده ولایت مختار کوهستانی بدخشان شخزاد وحیدوف مقام سیوم مدال برنجی و همچنین انعام پولی رو هم در این وزن به دست آورد. محمدیسو رجبov به فینال برآمد و مبارزه‌اش هم خیلی جالب توجه بود. برنده مدال نقره شد.
Субхиддин Халилзода ин варзишгаре ки аз шаҳри Роғун аст ва имрӯз ҳам бисёр маҳораташ, ҳунараш ҳам ҷолиби таваҷҷӯҳ. бо ҳамин тартиб ғолибони вазни то 70 кило соҳиби мукофоту ҷоизаҳои ифтихорӣ шуданд.